Дӯстони азиз, ба мухлисони гӯштини ҷудо ва хоса он нафароне, ки ин лаҳза таваҷҷӯҳ ба рақобати шашумин мусобиқаи байналмилалии Ҷоми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон доранд ва ин рӯзи фараҳ, ин рӯзи нишоту шодиро, ки ҷашни 29-умин солгарди забони давлатиро мо истиқбол мегирем, ба ҳамаи шумо самимона табрик мегӯем ва ҷашни бошукӯҳи иди футбол ва ҳамчунин иди гӯштини ҷудоро барои ҳар яки шумо, бинандагони телевизиони «Варзиш» ва мухлисони ҳамешаи барномаҳои мо, табрику таҳният мегӯем. Ва ҳоло мо фурсат дорем, дӯстони арҷманд, рақобатро инҷо боз аз вазни ҷамъи 100 кило аз ин мусобиқаи бошукӯҳ манзури шумо кунем, ки дақиқаи аввале, ки ҳоло барои маърифии онҳо ман бо Муродалӣ Тешаев имкон дорем, ки дар ҷараёни ин сабқат шуморо боз аз наздик роҷеъ ба муваффақият ва дар маҷмӯъ натоиҷи ин сабқат ва қувваозмоии беҳтаринҳо ошно созем. Дӯстони азиз, бо арзи салом, албатта ман мехостам, ки ҷуфтро барои шумо муаррифӣ кунам. Пироҳани сафед ба бар кардааст паҳлавони сангинвазни қирғиз Бекболот Токтонгонов мебошад. Рақиби бошад паҳлавоне, ки бо пироҳани кабуд паҳлавони тоҷик аст, ин Абдулқодир Муҳаммадраҳимов аст. Абдулқодир Муҳаммадраҳимов як навбат дар лаҳзаҳои аввал кӯшиш барои афтодани рақиб кард, аммо чун мебинем, Бекболот низ дар акси усулҳои ӯ низ мехоҳад, ки чанд навбати дигар бо қади баланд ва дастони дароз рақибро ба замин афтонад. Ҳоло имтиёз 0-0. Ва воқеан ҳам дар вазни ҷамъи 100 кило фикр мекунам, ки довталабон ҳам ҳарчанд беш набошанд, аммо аз касбият ва мавқеи он паҳлавононе, ки аз кишварҳои Осиёи Марказӣ ин ҷо ҳам дар ин мусобиқот ташриф оварданд, то андозаи тафовут ва бартарии маҳорати онҳоро мушоҳида кардан мумкин буд. Ва аз Ҷумҳурии Қазоқистон ва Узбекистон, ки давоми 4 рӯз, ки рақобатҳо дар ҳамин кохи муҳташами қасри теннис баргузор гардид, воқеан табъи дили мухлисон гардид. Ба паҳлавони тоҷикистонӣ хилъати кабуд дошта довар шидои аввалро эълон мекунад, бинобар сабаби пассивияш ва каме аз майдон зуд зуд берун гардидан аст, ки ин барои паҳлавони Қирғизистон ҳам боз як рӯҳияи дигар ва зари ин имтиёзе, ки аввалин сабқати имрӯза, ки чун оғоз гардид ва паҳлавони қирғиз ҳам тавонист, ки бо як партофти ҷолибаш аз Абдуқодир имтиёз ситонад ва Хуршед Маҷидов, довари ҷавони болои гилем, инро ҳам боз комилан тасдиқ мекунад. То ба хотимае, ки инҷо камтар аз 2 дақиқаи дигарро дар бар мегирад, ҳоло ҳам Абдуқодир имкон дорад, ки иштибоҳи худро ислоҳ кунад ё баръакс ҳам паҳлавони Қирғизистон метавонад, ки дар ин маврид боз ҳам сазовори имтиёзи аввалини дигаре, ки агар ба вазари табдил ёбад, он гаҳ дигар ҳоҷат ба идомаи рақобат нахоҳад монд, Муродалӣ. Дар асл инҷо паҳлавони қирғиз чанд навбате, ки кӯшиш кард барои афтодани рақиб, бисёр маҳорати баланд нишон дод. Ҳарчанд ҳоло бубинед, ин навбат низ таҳдид мекунад шидоро паҳлавони тоҷик Абдулқодирро, ба хотире ки камфаъол аст. Агар рафту дар муқобили рақиб ҳунараш баланд нашавад, барои ҷуброн кардани як вазари ӯро мебояд, ки ин навбат ҳуҷум кунад. Ва акнун бубинед, Хуршед Маҷитов аллакай барои шидои дуюмро дод. Дар ҳолати сеюм шидо дигар ҳоҷат барои вазар ҳам боқӣ намемонад. Бале, воқеан ҳамчунин ҳаст. Ва инҷо чун таваҷҷӯҳ мекунем, ки Абдуқодир албатта хастаҳолиаш, яъне ҳамон қувваи изофае, ки ҷиҳати такмил ё идома додани рақобат дар вақти асосӣ, дар вақти заруриёт, дар ҳамин дақиқаи охирин лозим аст, камӣ мекунад. Ин албатта аз ҳамон тамрини мавсимии ӯ дарак медиҳад. Бибинед бори дигар, ки албатта чун ба гиребон ва остини ҳариф таваҷҷӯҳ мекунад, аммо хотимаи кораш комилан бобарор нест. Ва ин ҷо ҳам довар метавонад, ки дафъатан боз ҳамон паҳлавони хилати кабуд доштаро ҳам муҷозот кунад ва ин фурсат, агар ин ҳолат ҳам боз дафъатан такрор ёбад. Хуб, мебинем акнун дар муҳлати камтар аз як дақиқа Абдулқодир чӣ корро анҷом дода метавонад. Фикр мекунам, дар ин ҷо хеле имкониятҳо барои кам боқӣ мондааст. Баръакси ҳол Бекболотро бубинед, ки новаста аз як имтиёзи бештар ба даст овардааст. Ҳоло акнун Абдулқодирро ин навбат Хуршед агар рафту тариқи ангушт шидо нишон диҳад, пас тарки майдон мекунад ва рақиби ӯ метавонад, ки пеш аз анҷоми вақти асосӣ ба даври минбаъда роҳхат пайдо кунад. Ҳоло Хуршед барои бартараф кардани паҳлавонон ишора кардааст. Шояд ҳаҷ мегӯяд, аммо шояд шидо ҳам нишон доданаш аз эҳтимол дур нест, аммо фикр мекунам, ҳаҷме мегӯяд. Вақт каме дигар боқӣ мондааст ва бояд Абдулқодир ин вақтро самаранок истифода барад, таваккалро ба кор барад. Ягона Роҳе барои Абдулқодир ин таваккал аст. Бале, дар 35 сония албатта кореро сомон додан аз ин ҳолате ки мо мушоҳида мекунем барои паҳлавони тоҷик хеле ва хеле мушкил, ҳам гарон ҳам низ ҳаст ва рӯҳияи бубинед ки ҳамин тавр ҳам акнун сеюмин ногоҳӣ шидо ки аллакай ба нокомии ӯро рӯбарӯ кард ва паҳлавони Қирғизистон ба даври баъдӣ роҳ ёфт ва дар ин ҷо бо Шоҳмаҳмадов Саид Мумин, паҳлавони дигари Ҷумҳурии Тоҷикистон, ин варзишгар дар даври баъдӣ рақобат хоҳад кард. Биё таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамон имтиёзи аввалине ки паҳлавони Қирғизистон ба даст овард. Як партофти ҷолиб ҳам буд ки ба вазари баҳогузорӣ шуд ва агар дақиқ дасти розро каме кӯтоҳтар ҳам медошт, он гаҳ аз истисно дур набуд аз ҳамин мавриде ки ба ипон табдил меёфт. Ҳамин лаҳза бори дигар чун Темур Раҳимовро мо ин паҳлавони маҳбуб ва маъруфи кишварро мушоҳида мекунем ки вориди майдон мегардад ва албатта ин ҷо Баррот Наимов ҳарифаш бинобар сабаби ба майдон набаромадан ғалабаи соф, яъне имрӯз ҳам бидуни мубориза Темур Раҳимов тавонист ки дар ин давр ғалаба ба даст оварад, даст боло гардад ва ба марҳилаи баъдӣ албатта роҳ ёбад ки аз ин паҳлавон дар вазни гарон имрӯз мо умеди калон дорем. Дигар чеҳраҳо баъди чанд лаҳза андари майдон хоҳанд шуд ва имрӯз ҳам Садриддин Нобидов, Хоҷазода Беҳрӯз ва чандин паҳлавонони дигари шаҳру навоҳии мамлакат инҷо ҳам коргардон манзури мо кардан ин чеҳраҳои хеле шӯҳратёрро ва Маҳаммадшариф Қурбонов, чемпиони ҷаҳон дар гӯштини самбо байни устодони варзиш ва боз аксари онҳое ки имрӯз ҳамон муштоқ ва фидоии гӯштинанд, имрӯз ҳам воқеан як фазои ҷолибу зеборо дар ин кохи муҳташам ба вуҷуд оварданд ва итминон дорем ки ин тантана ва шаҳомат аз ин ҳам ҷолибтару хотирмон дар шашумин мусобиқаи ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон хоҳад буд. Дӯстони азиз, ҷуфти ваз кардед. Акнун ҷоизадори қаҳрамони ҷаҳони гӯштини ҷудо Тимур Раҳимов бе рақобат ба даври сеюм баромад ва ҷуфти навбатиро бошад Батулло Шарипов Шаҳриёр, ин паҳлавони тоҷик аст, пироҳани сафед ба бар карда. Рақиби ӯ Абдумалик аз Қазоқистон. Паҳлавонони қазоқ дар ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ширкат меварзанд ва паҳлавонони сангинвазне ки дар ин ҷо омаданд. Акнун рақобат оғоз шуд. 4 дақиқа онҳо дар ихтиёр доранд ва ҳоло мебинем ки чӣ корро анҷом дода метавонад ин ҷуфт, дар ҳоле ки ҳоло имтиёз барои ин ҷуфт пешниҳод нашудааст. Фақат ҳаракатҳо аз ҷониби ҳам Шӯҳратулло аст ва ҳам Абдумалик. Ҳоло баръакси ҳол масофаро дуртар мегирад. Абдумалик дар ҳуҷум мешавад чанд навбати дигар. Ҳоло Хуршед акнун шидоро ба хотири камфаъол будани ин ҷуфт ба ҳар ду нишон дод. Дар ҳолати оҳо инҷо паҳлавони тоҷик акнун барои истифода бурдани усул, аммо вазни рақиб аз ӯ сангинтар мебошад. Метавонад ки на кор дар партер он қадар рангин намешавад. Ба ин хотир маҷбур ҳастанд ки онҳо боз аз сари нав гӯштинро оғоз намоянд. Шӯҳратулло қадди пасттар дорад паҳлавони тоҷик, аммо боз ҳам мегӯям ки Расул Боқиев на он қадар қадди баланд аст, аммо рақибонро чунон усулҳоро истифода мебурд ки кас дар ҳайрат мемонд. Ҳоло бибинад акнун як кӯшиши хубтарро анҷом додани буд Шӯҳратулло, аммо боз ҳам қувва камтар аст. Навбати дигар дӯстони азиз, Абдумалик. Ин Абдумалик барои партофтани усул кӯшиш мекунад, аммо вазни рақибро болои сар гирифтан, ҳолати буғӣ кардан тариқи гиребон. Дар ин ҷо имконияти хуб дорад. Бале, Шӯҳратулло метавонад ки рақибро таслим намояд. Ҳоло рақиб нишона додааст. Хуршед Маҷидов мегӯяд ки на, кор дар партел ҳоло рангин нашудааст барои Шӯҳратулло. Ин имконияти хуб буд тариқи гиребон буғӣ кардан дар гӯштини ҷудо. Ин тафовут аз гӯштини миллӣ, баъзан усулҳо ҳамин аз яке аз равише ки дар гӯштини ҷудо боқӣ мондааст. Ҳоло дубора акнун ҷуфт барои анҷом додани усулҳо истифода мебаранд. Вақт дуру дароз мешавад. Шӯҳратулло ҳатто дар ин ҷо камфаъолии паҳлавони қирғиз низ ба чашм мерасад. Хуршед метавонад ки дар ҳолати такрор кардани ин паҳлавони қирғиз метавонад ки барои ӯ шидо нишон диҳад. Шидои навбатӣ акнун ба қадре оҳо хуб аст. Шӯҳратулло новаста аз он ки камфаъол будан бояд фаъолият нишон дод. Ба ҳар ҳол ҳоло Хуршед шидоро акнун гӯё ки моро шунида бошад, барои Абдумалик нишон медиҳад паҳлавони қазоқ. Ҳоло акнун дар ҳолати навбатӣ акнун Шӯҳратулло даст ва гиребони рақибро доштааст, каме дигар боқӣ мондааст. Шидо ғайриқоида барои Шӯҳратулло. Бале, баъзан мухлисон дар ин ҷо ба хотире ки шидоро дар ҳайрат модам, ба кадом хотир аст, бояд сараввал гӯштини ҷудоро омӯхт. Баъзе усулҳо оҳо на қувва басандагӣ намекунад. Ҳоло рақиб Абдумалик хост ки дар партер баръакси ҳоле ки дар навбати аввал буд, рақиб ҳамон амалро карда буд, истифода барад, аммо қувва басандагӣ накард. Вақт ҳудуди 1 дақиқа зиёдтар боқӣ мондааст. На барои Шӯҳратулло афтода навбати дигар акнун бо гиребони худи рақиб рақибро буғӣ карданд, қувва намерасад барои Шӯҳратулло, паҳлавони сангинвазни Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ва воқеан мушоҳида мекунем ки паҳлавони қазоқистонӣ инҷо ҳам дар ибтидо дар ҳамон дақиқаи аввал як фурсатеро ҳам беҳтар хуб метавонист ки сомон диҳад, аммо намояндаи Тоҷикистон инҷо ҳам ба иштибоҳ роҳ дод. Як амале ки инҷо акси ҳолро паҳлавони меҳмон сомон дод, хилати кабуд дошта ва дар ҳақиқат ҳам ин ба ҳамон имтиёзи вазари баробар буд ки намояндаи Қазоқистон аллакай инро баъди ҳамон кӯшиши варзишгари Тоҷикистон сомон дод ва аллакай аз натиҷаи беҳтар бенасиб гардид. Дар 38 сония акнун инҷо танҳо ва танҳо омили дигар ҳаракатҳои босуръат, ҷасорати бештар ва муборизаро ҷоно кардани паҳлавони Тоҷикистон зарур аст, аммо чунин нест. Ва чун вазни ҷамъи 100 кило ки инҷо ҳам фарқият гоҳ мешавад ки 40 кило аз ҳариф ҳам албатта тафовут дошта бошад. Ва инҷо ҳам мебинем ки паҳлавони тоҷикистонӣ каме вазнаш ҳам сабуктар аст, аммо дар рақобати имрӯза ин ҳам комилан ба инобат гирифта намешавад ва ҳарчи дар майдон ҳунарро матонат ва маҳорати паҳлавонон ҳам инҷо пеши назар аст. Чун дар мусобиқаи шашуми байналмилалии ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ки мо чеҳраҳои арзандаро бештар дидем ва инҷо ҳам воқеан паҳлавони қазоқистонӣ ҳам дар ин фурсат хеле ҳам кӯшиши хубро сомон дод ва ҳоло боз намояндаи Тоҷикистон ҳам талош мекунад, аммо Абдумалик ҳамон 12 сонияро интизор мешавад. Боз метавонад ҳамин фурсат ки Абдумалик каме бағайраттар ин корро сомон диҳад ё намояндаи Тоҷикистон ки суръат ё мувозинати ҳаракати Абдумаликро инҷо ҳам тағйир диҳад, аммо чунин нашуд. Ҳарчанд талош дар сонияҳои ба шумор аз ҷониби Шӯҳрат ба назар расид ки ин барои тағйир додани натиҷаи рақобати паҳлавони тоҷик асос гузошта натавонист ва паҳлавоне ки имрӯз хеле талошу мубориза бурд ва инҷо ҳам вазари баҳогузорӣ гардид ва Абдумалик ҳам хеле айни муддао ин имтиёзро соҳиб шуд ва бо ҳамон вазари ҳарифро тавонист ки таслим намояд ва дар дидори аввал ҳам комёб шуд. Ва ин ҳамон партов, ин ҳамон ҷолибият, ин ҳамон гузор ва ҳамон амале ки мо мушоҳида кардем воқеан ҳам ба ҳамон вазаре ки баробар буд. Рафти дидор боз бори дигар нишон дод ки инҷо ҳам боз чеҳраҳои асил, он афроде ки воқеан як талошу заҳмати бениҳоят зиёд дар тамринҳои доимӣ доштанд ба марҳилаи баъдӣ роҳ ёфтанд. Ва ҳоло таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳунарнамоии паҳлавонони дигар, ба он нафароне ки дар Саид Мумин, ин паҳлавони тоҷикистонӣ дар дидори аввал ки озод буд ва бо Токтоганов намояндаи Ҷумҳурии Қирғизистон вориди майдон гардид. Паҳлавони тоҷик ин маротиба ҳам боз бо хилъати кабуд ба майдон ворид гардид ва Фаридуншоҳ Устопиров довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ ҳоло ҳакамӣ мекунад ва дар ин маврид ҳам Саид Мумин имкон дорад ки дар мусобиқаҳои ҷашнӣ, яъне дар тантанаҳои Наврӯзи байналмилалӣ Саид Муминро албатта мухлисони гӯштини миллӣ беҳтар медонанд ва дар ҷудо он қадар натиҷаи беҳтари Мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявиро ҳам ба даст наоварда бошад, аммо фикр мекунам, ки имрӯз баргузории ҳамон ҳафт вазн дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон барои ин чеҳраҳои кӯҳистонӣ ҳам як заминаи дигарро ба вуҷуд овард, ки онҳо ҳам имкон пайдо созанд. Саид Мумин ин лаҳза агар тавонад камарбанди ҳарифро боз дақиқ дорад, он гоҳ метавонад, ки ҳаракати худро боз ҳам ҷолибтар созад. Бале, имконияташ беҳтар аст барои ана ҳамин фурсатро, ки чун аз даст дод ва баъдан ҳам дар ҳамин ҷараён бори дигар ин ҳолат ба амал омаданаш ҳам дар гумон аст, чунки паҳлавони қирғизистонӣ эҳсос кард, ки ҳангоми ҷалб шудани аз камарбанди ӯ доштан хеле барояш гаронӣ ва вазнинии ҳолатро ба вуҷуд меорад ва аз ин варта зуд худро раҳо кард. Алон ӯ метавонад, ки боз як кӯшиши дигарро ҳам, инҷо ҳам вазари баҳогузорӣ гардид. Паҳлавони қирғизистонӣ, ки дар ҳамин радифи амалҳои анҷомдодаи Саид Мумин як фурсат назар кард ва инҷо ҳам як ҳолати хеле мусоидро ҳам ба вазари табдил дод. 1.5 дақиқаи зӯрозмоии паҳлавонон дар вазни ҷамъи 100 кило сипарӣ гардид. Паҳлавони Тоҷикистон дар як ҳолати хеле созгору мусоид ҳарифро пайдо кард, аммо билохира натавонист, ки ин корро муваффақона сомон диҳад ва дафъатан чун як пешбо задан, як тартиби ғайри чашмдоште, ки аз Саид Мумин бо тавассути ҳамин усуле, ки анҷомаш дод, паҳлавони қирғизистонӣ тавонист, ки вазареро ба даст оварад. Аммо дар мубориза ҳоло ҳам вақт ҳаст, як 10 сония ҳам метавонад як нақши босазо гузорад барои ҳар як паҳлавон, ки инҷо Саид Мумин набояд рӯҳафтода гардад ва барои ҷустуҷӯи ана ҳамон роҳе, ки аз боло камарбандро хеле беҳтар медорад, барои ҷустани ана ҳамин роҳ бояд бештар кӯшиш кунад, чунки яке аз усули дӯстдошта ва маъмул аст, ки воқеан ҳамин аст. Аммо дар ин ҷо ҳам ҳаллуки берунаро ки хос истифода кард, аммо аз гиребон на, аз остини ҳариф бояд хеле ба таври кӯтоҳ ва дақиқ медошт. Аммо ин мавриде, ки мо мебинем, ҳолати ана нигоҳ доштани партерӣ ба тахтапӯш, ки сонияҳои ба шумор 20 сонияро дар бар мегирад ва акнун 7, 8, 10 ва акнун инҷо ҳам табдил ёфт ба вазари дуюм, ки аллакай ин ба ипон мубаддал гардид ва паҳлавони Қирғизистон дар ин лаҳза ҳам комёб гардид. Ва ҳамин тавр варзишгари Ҷумҳурии Тоҷикистон Саид Мумин аз муваффақияти ин давр ҳам маҳрум шуд ва Токтоганов, паҳлавони хилъати сафед дошта аз Ҷумҳурии Қирғизистон, дар ин давр ҳам муваффақ гардид. Қаблан ин варзишгар, чун мо мушоҳида кардем, ки намояндаи дигари тоҷикистониро ҳам шикаст дод ва ба даври дуюм баромад. Дар ин марҳила ҳам мавсуф зафар ёфт ва алон боз ҳарифашро дар зергурӯҳи дигар интизор мешавад. Ҳамин фурсате, ки мо таваҷҷӯҳ мекунем, бори дигар ҳам як пешпоҳ, ки ба вазари табдил ёфт. Ана ҳамин тартиби иштибоҳи варзишгари Тоҷикистон Саид Мумин, ки аллакай баъди боз ба тахтапӯш нигоҳ доштани Саид Мумин аллакай вазари дуюм ҳам барояш ба даст омад. Мухлисони азиз, ҳаводорони гӯштини ҷудо, ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи охирон аст, ки вазни сангин ва баъдан қисматҳои финалӣ боқӣ мондааст. Ҳоло паҳлавони пироҳани сафед пӯшида Сами Афғонов, паҳлавоне, ки таҳти роҳбарии Худоев машқ мекунад, рақиб намебарояд. Ҳамин тариқ ӯ ба қисмати навбатӣ роҳ меёбад ва рақиби навбатии ҳанамин Сами Афғонов ҳанамун паҳлавони қирғиз Бекболот Токтонгонов аст. Дар ҳолате агар паҳлавони тоҷик озод аст, чун озод аст, бояд ба ин қисмат хуб роҳ ёбад. Дӯстони азиз, ҳоло ҷуфти дигар даъват мегардад. Ҷоизадор, аниқтараш барандаи медали биринҷии бозиҳои осиёӣ Ҷакарта, Индонезия, паҳлавони сангинвазн Шакармамад Мирмамадов, иштирокчии қаҳрамони ҷаҳони соли 2018 Боку, Озарбойҷон мебарояд ва мебинем, ки рақиби ӯ чун қисмати пештара, чун ҷуфти пештара ҳозир намегардад. Мирмамадов низ ба қисмати минбаъда роҳ меёбад. Акнун, дӯстони азиз, рақобати навбатӣ шурӯъ мегардад. Неъматулло Арслонқулов ҳарифи ин паҳлавони тоҷикистонӣ буд ва аз чӣ сабаб бошад, ки мавсуф ба майдон набаромад ва ҳамин тавр ин паҳлавони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар ин давр ғалабаро бидуни мубориза ба даст овард. Ва акнун як рақобати хеле ҷолибро, Муродалӣ, ман фикр мекунам, мо шоҳид хоҳем шуд. Дадахон Қурбоналиев ва Фаридун Умедов, яке аз шаҳри Турсунзода ва дигаре аз вилояти Суғд. Ва акнун Фаридунро мухлисон дар вазни гарон қаблан ҳам медонистанд ва дар спартакиадаи Ҷумҳурии Тоҷикистон қаблан ҳам ҳангоми донишҷӯяш дастоварди беҳтарро соҳиб гардида буд ва дар чемпионати мамлакат дар гӯштини ҷудо ҳам то ба ҳамон рақобатҳои тасаллобахш роҳ ёфта буд. Дадахон Қурбоналиев ҳам дар гӯштини ҷудо, дар гӯштини миллӣ ва дар самбо ҳам маҳорату матонати худро чанд дафъа санҷидааст. Ва алон акнун ҳарду ҳам хеле қашанг, агар мутаваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамон як истеъдоди ҳарду паҳлавон аз сабқатҳои қаблӣ, ки хеле арзанданд, ва ҳарду паҳлавон ҳам имрӯз метавонанд, ки дар майдони имрӯзаи мусобиқоти бошукӯҳи байналмилалӣ натиҷаи беҳтарро ба даст оваранд. Ибтидо Дадахон Қурбоналиев як кӯшишеро сомон дод, ки бебарор буд. Довар ба ӯ шидо дод, бинобар сабабе ки ғайриқоида амал кард. Тарзи доштане, ки дар гӯштини ҷудо инҷо ҳам роиҷ набуд, ин амал боиси он шуд, ки аллакай шидои аввалро Зариф Назриев, довари дараҷаи байналмилалӣ, имрӯз ба ӯ ҳам мансуб донад. Ва акнун Фаридун Умедов дар ҳамин маврид аст. Иштибоҳи ҳариф ва аз ҳолатҳои ба амал омада ҳам метавонад беҳтар истифода кунад. Ба тамрини ҳарду агар мо таваҷҷӯҳ кунем, он таҷрибаи ғание, ки нафарони соҳиб завқ бояд дар мусобиқоти сатҳи байналмилалӣ нишон диҳанд, албатта созгор ҳам набошад, фикр мекунам, мураббии ҷавони ноҳияи Мастчоҳи вилояти Суғд хеле ҳам як матонат ва ҳунари арзанда ҳам дорад. Ва таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамон ҳолате, ки ҳарду ҳам боз ғайриқоида, кашмокашиҳои ҳарду ҳам натиҷабахш набуд, довар ба ҳарду шидо дод. Ва акнун дар мавриде, ки ин маротиба агар Фаридун Умедов, ки суръати ҳаракати худро боз ҳам бештар созад ё ба иштибоҳи дигаре, ки ҳарифро ҳам рӯбарӯ гардонад, метавонад, ки муваффақ бошад. Аммо ин мавриде, ки аз таҷрибаи хуби Дадахон Қурбоналиев мо мушоҳида мекунем дар гӯштини миллӣ ҳам, ки усулҳояш хеле барои натиҷаи беҳтари ин мусобиқот созгоранд, агар хуб истифода кунад, он гаҳ метавонад. Аммо нозукии гӯштин ва зебогии гӯштини ҷудоро мураббии ҷавони гӯштини ҷудои вилояти Суғд Фаридун Умедов беҳтар медонад, чунки беш аз 200 нафар шогирдоне, ки тарбия ва ба камол расонидааст. Ва инҷо ҳам аллакай ҳолате, ки боз довар метавонад дар ҳамин радиф боз ҳам ба ҳамон ҷараёни сабқат ва боз ҳам ба ҳамон низому тартиб ва тарзи доштани паҳлавонон мароқи бештар зоҳир кунад. Фаридун Умедов, чун баён кардем, ки дар амалӣ кардани ҳадафҳо ва мақсадҳои хеш инҷо ҳам бештар кӯшиш мекунад ва хеле ҳам дар ҳарос аст ва надонистани ҳамон омилҳои зарурӣ ва ҳамон хеле нозукиҳои гӯштини ҷудо дар сабқати имрӯза барои Дадахон мушкилӣ овард. Аммо ин ҳолат ҳам натиҷабахш анҷом меёбад я на? Чунин ҳам нашуд. Ва акнун 1,5 дақиқаи вақти дар ихтиёр доштаро ҳам инҷо паҳлавонон метавонанд, ҳарду варзишгари Тоҷикистон, ки хуб истифода кунанд. Аммо чунин ҳолате, ки боз ба ёрии таъҷилии тиббӣ Фаридун Умедов ниёз дорад. Ва Фаридун имрӯз ҳам дар тарбия ва ба камол расонидани шогирдони асил, фикр мекунам, хеле хизматаш дар вилояти Суғд арзанда аст. Дар як мактаби кӯчак ба тамрин фаро гирифтани 240 нафар, албатта, ин кори саҳлу осон ҳам нест. Ин ҳамон таркиби усуле, ки хеле маъмул ва роиҷ буд дар гӯштини ҷудо, ки бештару зиёдтарро дар тантанаҳои Наврӯз манзури мухлисон мекунад. Аммо ин ҷо кораш омад накарда истодааст ва ҳоло боз ҳам рақобат идома хоҳад ёфт. Фаридун Умедов, варзишгари вилояти Суғд, хилъати кабуд дорад. Баъд аз ёрии таъҷилии тиббӣ боз ҳам вориди майдон шуд ва акнун 1 дақиқаю 20 сония вақт дар ихтиёр доранд ҳарду паҳлавони гаронвазни Ҷумҳурии Тоҷикистон. Воқеан ҳам имрӯз мо агар таваҷҷӯҳ кунем ба ҳамон вазнҳое, ки ҳафт вазнро сабқати имсолаи мусобиқоти Ҷоми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бар мегирифт, вазни 60, 66, 73, ин ҳолатро дафъатан иҷро кардам. Ҳоло Дадахон пайхас кард, ки Фаридун чӣ мехоҳад. Бале. Ин паҳлавон ҳам шидо гирифт. Ҳар ду варзишгар бидуни натиҷаи беҳтар огоҳонида шуданд ва ду шидо доранд. Ва ҳолате ки боз ҳам агар Фаридун ё Дадахон тавонад ки бо суръаттар амал кунад, ки заминаи боз нокомиро барои ҳарифаш ба вуҷуд орад, ин ҳамон боз ҳам сутуне ки бо даст ишора мегардад, доштани сари остин ва ҳадафу мароме ки албатта дар ин ҷараён мехоҳанд амалия созанд. Аммо боз ҳам фурсати мусоид барои Дадахон ва Фаридун ҳам ин маротиба аз амалҳои Дадахон Қурбоналиев ҳам хеле воқиф аст, огаҳӣ дорад. Агар ҳамин 19 сонияи дигар ҳам натиҷа бахш набошад, он гаҳ то ба имтиёзи тиллоӣ вақт кашол хоҳад ёфт. Муборизае ки ин маротиба боз Дадахон як тарзи ҷолибтарро хост беҳтар истифода кунад, аммо ҳамон тавре ки гуфтем, кор ба ҳамон самте боз нигарон мешавад, ки имтиёзи тиллоиро паҳлавонон дар ҷараёни дидори имрӯза бояд ба даст оваранд. Фаридун фарде ки чун баён кардем, ҳамон машқҳои пайвастаи мавсимӣ неву агар доимӣ медошт, имрӯз ҳам аллакай дар ҳамин дақиқаи аввал чун таваккал кард, муваффақ мешуд. Дадахон ҳам чун як фурсат, як мавсиме ки боз таваққуф кард, яъне аз тамринҳо дур монд, ҳоло ҳам каме бемадориаш ва ҳамон усулҳои ҷолибу маъмуле ки бештар истифода мекард дар майдони имрӯзаи мусобиқаи байналмилалии ҷудо натавонист ки хуб истифода кунад. Таваҷҷӯҳ мекунем ҳоло ба камарбанди паҳлавон Фаридун Умедов, таваҷҷӯҳ мекунем ба амри довар, ки инҷо боз ишора мекунад, ки рақобат барои имтиёзи тиллоӣ оғоз кардид ва ҳар ду паҳлавони тоҷикистонӣ инҷо ҳам имконияташон як зайл ва як маром буд, яъне на имтиёз ба даст овардан ва ҳам ҳар ду аз ҳамон иштибоҳҳои содир кардаашон ду маротиба шидо гирифтанд. Суръати рақобат то андозаи ҷолибтар шуданаш аз назар дур нест, аммо Фаридун инҷо ҳам каме чун баён кардем дар бораи омодагии Фаридун ва дар бораи истифодаи усулҳои гӯштини миллии Дадахон Қурбоналиев, ки Дадахон агар ҳарифро зери чанголи худ пайдо кунад, метавонад ки дар ҳамон сонияи ба шумор муваффақ гардад. Аммо Фаридун ҳам як касбият, як маҳорати беҳтар ҳам дорад, ки имрӯз дар муқобили ин варзишгари маъруфи шаҳри Турсунзода хеле хуб истодагарӣ мекунад. Алон кореро наметавонанд ҳар ду сомон диҳанд, фақат суръати тезтар инҷо лозим аст, ҳаракате ки бештар бошад ва ба ҳамон заминаи нокомӣ оварда расонад. Ва чӣ ҳолате ки бисёр ҳам моҳирона ва як устокорона ҳам Дадахон Қурбоналиев амал кард ва чӣ гуна Фаридунро фиреб дод, ки дар ҳамин фурсат аллакай ин имтиёзи тиллоиро Дадахон Қурбоналиев ба даст овард ва ҳамин тавр дар ин дидор Дадахон ғолиб омад. Ва воқеан ҳам мубориза, талоши Фаридун Умедов хеле ҳам беҳтар буд, чашмрас буд дар дақиқаҳои аввал. Бетаваҷҷӯҳ мекунем ба иштибоҳе ки чӣ гуна рух дода ва як тарзе ки пешпо ва баъдан ҳам ҳаракате ки то ба нуқтаи охирин расонида тавонист ва ҳамин амалаш ҳам боиси музаффарияти Дадахон Қурбоналиев дар ин даври мусобиқоти байналмилалии ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон гардид. Таваҷҷӯҳ мекунем такроран ба ин ҳолате ки Дадахон хеле ҳам айни муддао аз ҳарифаш имтиёз ситонид. Ҳаводорон, мухлисони гӯштини ҷудои кишвар, инҷо ҳам собиқадорон, афроде ки хеле ба гӯштини ҷудо таваҷҷӯҳ доранд, ҳоло рақобатҳоро тамошо карда истоданд. Ҷумъахон Назриев вориди майдон мегардад. Паҳлавони тоҷикистонӣ инҷо ҳам бидуни мубориза тавонист ки муваффақ гардад аз сабаби оне ки ҳарифи Назриев ҳам аз Ҷумҳурии Тоҷикистон вориди майдон нагардид ва ӯ бидуни мубориза дар ин давр ҳам зафар ёфт. Дар даври баъдӣ албатта ҳарифи дигарро интизор хоҳад шуд. Сафаров Одил ва боз як паҳлавони дигари ӯзбекистонӣ рақобат мекунанд ва бо ғолиби ҳамон ҷуфт Ҷумъахон Назриев вориди майдон мегардад. Ва акнун Одил Сафаров барои муваффақияти ин дидор агар ғалаба ба даст оварад, дар муқобил бо ҳарифаш Азамат Равшанов аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон, он гаҳ метавонад ки бо Ҷумъахон Назриев боз муқобилият ё мубориза барад. Аммо то ин фурсат ҳоло вақт ҳаст, 4 дақиқае ки дар ихтиёр дорам ва ибтидо Одил Сафаров инҷо ҳам як ҳолати хеле ҷолибро метавонад ки ба миён оварад ва дар амалӣ кардани ҳамон ҳадаф ва мақсади асосии Одил, ки ҳамон ҳалуки берунаро фақат ва фақат хуб истифода мекунад, метавонад ки ӯ ҳам дар ҳамин лаҳза зафар ёбад. Аммо чун гиребони ҳарифро боз ҳам бори дигар озод монд ва аз сари остин ба ҳамон тартибе ки дар гӯштини ҷудо роиҷ аст бояд беҳтар ва хубтар медошт, аммо чунин накард ва дафъатан дасти чапаш ҳам дақиқ ба ҳамон самти амиқ аст ва ин маротиба ҳам аз гиребон не ё аз дасти рости ҳариф ё тартибе ки барои рақобата ҷолибтар аст ё аз боло агар камарбандро беҳтар дорад барои ҳалуки ана ҳамон берунаи Одил ки хеле барояш маъмул аст, метавонад ки ҳамин боис гардад. Аммо чунин нест. Одил як ҳаракатеро дар ибтидо сомон дод, ҳоло ҳам дар ба вуҷуд овардани фурсати мусоид кӯшиш дорад. Аммо паҳлавони ӯзбекистонӣ Равшанов ҳам аллакай воқиф шуд ки Одил чӣ мехоҳад. Ин паҳлавони тоҷикистонӣ қомати баланд дорад дар вазни ҷамъи 100 кило. Акнун инҷо ҳам кашокашии паҳлавонон ҳам баён боис гардид ки довар ба ҳар ду ҳам шидо диҳад то ки суръати қувваозмоии паҳлавонон боз ҳам тезонида шавад. Дӯстони азиз, инҷо ду паҳлавоне ки барои мо муаррифӣ карданд, ҳоло Одил Сафаров камфаъол аст. Агар Одил бо чунин равиш гӯштин гирад, давраҳои аввалро бисёр ҳам дар ҳоле ки рақиб ба усул ҳатто гузаштанӣ аст. Аммо чун мебинем Одил дар инҷо таваққуфро ихтиёр кардааст ва ин навбат низ таҳдид ӯро шидо дорад, ба хотире ки аз чанголи Азамат Равшанов худро дурӣ меҷӯяд ва дар ҳолати дурӣ кардан пас ин қаҳрамони Ӯзбекистон дар риштаи гӯштини ҷудо метавонад ки муваффақ гардад. Ҳоло акнун баръакси ҳол шуд. Акнун Одил низ бояд ҳуҷумро ба кор барад, вагарна бо чунин таваққуф наметавонад ки дар муқобили Азамат ҳунарашро нишон диҳад. Ҳоло бубинед, Азамат навбати дигар равишро иваз мекунад. Одил худро канортар мегирад, Азамат наздиктар мешавад, барои гиребонро хубтар доштааст. Одил ҳам дар навбати дигар шояд таваққуф ҳарчанд росто гӯштин мегирад, аммо эҳтиёт бошад. Зариф Назриев, довари дараҷаи байналмилалӣ, бори дигар ҳар дуро барои ба наздик барои васл кардан даъват мекунад ва Одил агар рафту чунин бо чунин равиш гӯштин гирад, пас имтиёз пайдо карданаш аз эҳтимол дур аст. Равшанов Азамат, паҳлавони сангинвазни Ӯзбекистон, дар чемпионати соли ҷории Ӯзбекистон ба гирифтани нишони тилло мушарраф гардидааст. Ин паҳлавони сангинвазн қаблан дар вазни сангин яке аз ҷоизадорони гӯштини ҷудо, яке аз паҳлавонони номдори Ӯзбекистон Тангриев буд. Абдулло Тангриев, ҷоизадори бозиҳои олимпӣ, шидои навбатиро Зариф Назриев барои ҳар ду дод. Аввалин ман мехостам ки дар ин ҷо барои шумо як далелро иброз кунам ки Абдулло Тангриев, паҳлавони сангинвазни Ӯзбекистон, ҳоло ки Азамат Равшанов мебарояд дар ҳамин вазн, яке аз паҳлавонони номдори Фаронса Теди Ринерро мағлуб кардааст. Ин тахминан солҳои 2008 буд, аниқ ба таври аниқ соли 2008 буд. Дар бозиҳои олимпии Беҷин Пекин паҳлавони сангинвазни ягона шикасти паҳлавони фаронсавӣ буд. Ҳоло кор ба Голденско меравад. Як шидои дигар таҳдид барои ҷуфт дорад. Ава Абдулло Тангириев ҳоло дигар дар охирон маротиба соли 2016 дар бозиҳои олимпӣ ширкат варзид дар Бразилия, баъдан таваққуф кард. Сину сол Аз 40 боло рафтааст. Ҳоло акнун пайравони Абдулло Азамат Равшанов мехоҳад, ки бо яке аз паҳлавонони сангинвазни тоҷик Одил Сафаров таҳти роҳбарии Ризқиддин Раҷабов. Бубинед, ҳоло каме дигар боқӣ монда буд, ки барои паҳлавон Азаматро афтодан. Одил кӯшишаш хуб буд, метавонист, ки як лаҳза ба вазаре оварад. Агар ҳамин фаъол бошад, фаъолӣ метавонад ҳатто ӯро муваффақ гардонад, фақат ҳамин самти ҳуҷумро пеша гирад. Азамат Равшанов акнун як лаҳзаи дигар каме боқӣ монда буд паҳлӯ афтидан ва каме дигар, каме дар кам, агар Одил Сафаров ба ҳамин самт ҳуҷум мекард, пас шояд муваффақ мегардид. Ҳоло даст ҳолати дошта нест, ба ино бояд гирифта мешавад. Зариф Назриев назора дорад ин рақобатро. Азамат, Одил самти дигар таваққуф кардааст. Одил, ҳоло Азамат меравад. Одил акнун барои ҳуҷум кардан омода аст, камарбанди Азаматро пайдо кардани аст. На, навбати дигар акнун Одил барои ҳуҷум кардан омода аст ва бигузор, агар ин корро на, дастро раҳо кардан имтиёзро аз даст додан аст. Одил иштибоҳе кард, дастро раҳо кард. Зариф Назриев дубора ҳар дуро бармехезонад. Мате мегӯяд ва кор аз ҳаҷме оғоз мегардад. Одил хаста нагард, хастагиро назди рақиб нишон додан маънои кори заифӣ аст. Азамат, ҳоло Одил, ҳардуам хаста гардиданд. Навбати дигар миёни паҳлавонони сангин вазн. Одил акнун барои ҳуҷум гузаштан ва заре, бале, корро анҷом дод. Одил Сафаров билохира бо як вазари муваффақ мегардад, ки ба қисматҳои минбаъда равад. Анаминро талабгор буд, бояд ин корро мекард. Ана ин кор дигар аст тамоман. Одил корро одилона ба анҷом расонид. Акнун Одил ба Қодир мубаддал гардид, кори ӯ қобил гардид ва ҳуҷумҳои пайвастаи ӯ. Офарин, дӯстони азиз! Инҷо паҳлавон Одил Сафаров, паҳлавони сангинвазн, ба гирифтани гӯштин рақибро мағлуб кард, Азаматро. Акнун ҷуфти дигар, дӯстони азиз. Ҳоло пеш аз он ки ба ҷуфти дигар мегузарем, инҷо ҳолати такрорро мебинем. Одилро чӣ гуна ба ҳуҷум буд, ҳарчанд рақиб хост, ки пои ӯро дар инҷо, аммо бе ягон ҳолати дудилагӣ Одил ба ҳуҷум буд ва ин партофт имтиёз дод. Голнуско як вазари ин ғалаба аст. Дӯстони азиз, паҳлавони сангинвазни тоҷик, яке аз паҳлавононе, ки ҷоизадори қаҳрамонии ҷаҳони наврасон, яке аз гӯштингироне, ки дар ҳамин қаҳрамонии ҷавонони ҳунараш баланд буд, Тимур Раҳимов, шогирди Мустақим Аминов, паҳлавони пироҳани сафед пӯшида бо рақиби хеш, паҳлавони қазоқ, мубориза мебарад. Паҳлавони қазоқ Абдумалик аст. Ҳоло дар ин ҷо ва рақобат оғоз гаштааст. Тимур Раҳимов ягона паҳлавонест, ки дар қаҳрамони ҷаҳони соли ҷорӣ дар вазни сангин хеле хуб дурахшид, агар мо таваҷҷӯҳ ба рақобатҳои ӯ карда бошем. Ҳоло шидо барои паҳлавони қазоқ аз эҳтимол дур нест. Барои аз татами баромадан аллакай шидоро додан. Навбати дигар Тимур Раҳимов, қади баланд, дастони дароз, барандаи Ҷоми Осиё Тимур Раҳимов, барандаи медали биринҷии қаҳрамонии ҷаҳони соли 2017 миёни навҷавонон ва иштирокчии фаъоли қаҳрамонии ҷаҳони соли 2018, Боку, Озарбойҷон. Ҳоло Тимур навбати дигар Абдумаликро наздиктар меояд. Паҳлавони қазоқ дурӣ меҷӯяд ва бибинед, иппон, ин иппон аст. Дигар ҳоҷат барои имтиёз нест. Раҳимов, офарин! Ана ин имтиёз аст, ана ин аст гӯштини ҷудо, ана ин аст намоиши гӯштини миллӣ бо усулҳои зебо. Ана ин мактабест барои паҳлавонони сангинвазни тоҷик. Раҳимов рақиби минбаъдаи ҷуфт аст, ки дар қисмати навбатӣ мебарояд. Албатта, Тимур Раҳимов ин ҳамагӣ 21 сол дорад, паҳлавони тоҷик. Бубинед, дар ҳолати такрор чӣ гуна моҳирона паҳлавони қирғиз Абдумаликро ба тахта пушт меафтонад. Офарин, акнун кор рангин шуд. Токтоганов, паҳлавони ҷумҳурии Қирғизистон, ҳоло чун таваҷҷӯҳ мекунем, вориди майдон мегардад ва Самме Шарипов, варзишгари тоҷикистонӣ бо хилъати кабуд дар майдон. Токтоганов, варзишгари қирғизистонӣ, қаблан ҳам чун баён кардем, ки хеле як маҳорати беҳтарро ҳам нишон дод дар муқобил бо паҳлавони тоҷикистонӣ ва баъдан ҳам як чун зафараш хеле табъи дили мухлисон буд. Ҳоло Самме Афғонов ҳам дар як ҳаракати бештари худ ҳам боз ҷолибиятро нишон медиҳад. Ҳаракатҳояш ҳам хеле беҳтар аст ва инҷо ҳам мураббияш таваҷҷӯҳ мекунад, ки ҷиддитар, яъне ҳангоми доштани даст ё аз боло гиребоно доштан ва баъдан ҳаракате, ки хеле барояш созгор аст, ин камарбанди ҳарифро доштан аст. Ва Сами Афғонов дар чемпионати мамлакат, чи дар гӯштини миллӣ ва дар гӯштини ҷудо ҳам чандин дафъа ширкат варзидааст, аммо дар гӯштини миллӣ барандаи чанд дафъаинаи мақомҳои дуюм ва сеюми ифтихорӣ гардидааст ва дар ҷудо натиҷаи беҳтар ҳам надошта бошад, аммо маҳорати гӯштини миллиаш маҳз як муҳаббати гӯштини ҷудоро дар қалбаш ҳам афзунтар кард, ки имрӯз дар ин мусобиқаи байналмилалӣ имкон пайдо кард, ки ширкат варзад. Паҳлавони қирғизистонӣ андаке қомати баланд ва ҳамчунин вазнаш ҳам то андозае фарқкунанда аст, аммо дар муқобили Саме кореро ҳам наметавонад беҳтар анҷом диҳад. Ва Саме чун як шидо дорад, инҷо ҳам бо ҷуръат амал карданаш лозим аст. Ин ҳолатҳои тасодуфӣ ва ғайри чашмдосте, ки аз таҷрибаи на чандон ғании паҳлавони Қирғизистон дарак медиҳад, инҷо ҳам бештар бояд чунин амалҳоро ҳам дилпурона ва ҳам моҳирона хуб истифода кунад. Яъне бо чунин фурсати таваккал дастро ё гиребенро доштан ва баъдан аз фосилаи дур ҳам ҳаракатеро барои хотимаи усули сари кит сомон доданаш хеле ҳам бомуваффақона дар гумон аст. Саме ҳоло имкон дорад, ки ҷараёни рақобатро боз ҳам пуршӯртар созад, чун мухлисони гӯштини ҷудои кишвар ҳам дастгирӣ доранд барои ана ҳамин фурсате, ки боз ҳам ба паҳлавони қирғизистонӣ инҷо ҳам амалаш чун бештару зиёдтар мушкилиро барои Саме ба вуҷуд овард, ки аллакай ду огоҳиро довар ба ӯ эълон кард. Ин аз он шаҳодат медиҳад, ки баробари доштани албатта гиребони ҳариф ё тартибе, ки инҷо ҳам Сами аллакай ақибнишинӣ ҳам дорад, бисёр пассивияш акнун дар ин дақиқаи сеюми рақобати имрӯза ҳам ба назар мерасад. Аз боло, бале, ин тартибе, ки хеле лаҳза ва ҳолати дилхоҳи Саме аст. Саме дар бештари гӯштини миллӣ маҳз тавассути ана ҳамин аз боло доштан ё камарбандро боз кӯтоҳтар ё ҷафстар кардан ва ҳамон муваффақияташ наздикӣ меорад. Акнун паҳлавони Қирғизистон инҷо ҳам боз як ташаббускориҳои худро нишон дод, ки ин аллакай бори дигар доварро ҳам бетараф гузошта наметавонад ва гӯштин гирифтани паҳлавонон дар ин ҷо бештар мадди назар аст. Ва сеюмин шидо паҳлавони Қирғизистонро ғолиб мегардонад. Огоҳиҳои пай дар пай ба Саме Шарепов, Саме Афғонов аллакай боён боис гардид, ки паҳлавони қирғизистонӣ дар ҳамин дидор муваффақ гардад ва ҳамин тавр ба даври баъдӣ роҳ ёбад. Ва акнун рақобатро Токтоганов бо варзишгари маҳбуби Тоҷикистон Темур Раҳимов албатта дар марҳилаи баъдӣ идома хоҳад дод ва боз паҳлавонони дигарро дар ин вазн чун фурсат ҳаст, ки ба шумо муаррифӣ кунем. Ва инҷо ҳам бештар дар ба даст овардани ҳамин муваффақияте, ки инҷо ҳам устодони варзида, мураббиёни собиқи гӯштини миллӣ ва гӯштини самбо ва ҷудоро ҳам коргардон манзури мо карданд. Ва таваҷҷӯҳ мекунем ба паҳлавони дигари Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ҳоло акнун дар ин ҷо барандаи медали биринҷии бозиҳои осиёии Ҷакарта, Индонезия, Миршакар Шакармамад бо рақибаш Додохонов мебарояд. Додохон Қурбоналиев паҳлавони пироҳани кабуд пӯшидааст ва Шакармамад Мирмамадов паҳлавон бо пироҳани сафед, иштирокчии қаҳрамони ҷаҳони соли 2018 ва баррандаи медали биринҷии бозиҳои осиёӣ. Ҳоло Шакармамад Мирмамадов дар гӯштини ҷудо бештар нисбат ба рақиб таҷрибаи ғанӣ дорад. Хуршед Маҷитов баъд аз Расул Боқиев ягона ҷоизадор баъд аз Расул Боқиев нафаре буд, ки унвони, яъне ҷоизадори қаҳрамонии ҷаҳон миёни навҷавононро ба даст овардааст. Ҳоло ҳамчун довар назорат мебарад аз болои ҷуфт. Дадахон Қурбоналиев паҳлавони сангин аст, аммо нисбат ба рақиб аз рӯи қаду қомат пасттар меистад. Шакармамад Мирмамадов дар гӯштини ҷудо, оҳо, вазаре ҳатто ба ипон монанд буд. Инро бубинед. Оҳо, Додохон акнун корро рангин мекунад. Вазаре, на, на, дар ин ҷо ипон аз эҳтимол дур буд, аммо вазаре бисёр. Ҳоло ҳолати такрорро мебинем. Дар ин ҷо коргардонони мо имконият доранд, ки дар ҳолати такрор ин наворо ба таври хайлайтӣ манзури шумо гардонанд. Бубинед, ҳоло Додохон, на, инҷо вазаре, баъдан қувва дар замин буд, вазари кор пеш меравад, ҳеҷ иштибоҳе нест. Акнун навбати дигар Шакармамад Мирмамадов дар ғазаб омадааст. Додохон Қурбоналиев бо ин қаду қомат, офарин, бубинед, ҳатто метавонад, ки бар муқобили чунин паҳлавонони сангинвазни қаду қомати баланд мубориза барад. Шидо акнун ба хотири баромадан аз татами Дадахонро шояд Хуршед шидо нишон диҳад. Акнун кор дигар мешавад. Навбати дигар, офарин, оҳо, сари китф, ҳолати аҷиб. Додохонов, офарин, Қурбоналиев Додохон акнун дар ин ҷо маҳорати баландаш ҳам аст. Шакармамад Мирмамадов ҷоизадори бозиҳои осиёии Ҷакарта дар гӯштини ҷудоу бештар тамрин кардааст. Додохон дар маъракаҳои варзишӣ, дар ҷашнҳои наврӯзӣ бештар ҳунарнамоӣ кардааст. Дар намуди самбо иштирокчии мусобиқаҳои мухталиф аст. Дар намуди кураш дар Ӯзбекистон низ маҳорати баланд нишон додааст ин паҳлавонон. Ҳоло навбати дигар, акнун ҳоло метавонанд барои, оҳо, барои Додохон шидои навбатиро диҳанд, аммо бо як вазаре низ дилбохта нашавад. Акнун ин ҳолат тамоман тағйир меёбад. Метавонад, ки се шидо Дадахонро инҷо. Акнун кор 50 дар 50 аст: ё як вазари дигар, ё майдон холӣ мешавад. Ҳамин аст. Ба ин хотир бояд Дадахон эҳтиёт бошад. Шакармамад Мирмамадов ҳоло акнун мехоҳад, ки рақибро аз майдон барорад. Дар ҳолати шидои сеюм, хансоки маки мегӯянд дар гӯштини ҷудо, ин баромадан таҳдид дорад. Ҳоло бубинед, довар Хуршед Маҷидов чӣ хулоса мебарорад. Мухлисон ҳоло таваҷҷӯҳ мекунанд. Дар ҳолати седои шидо додан 50 дар 50 ҳамин аст. Як амали хуб аз ҷониби Додохон Қурбоналиев буд, аммо баромадан ҳоло вақт ба пуррагӣ зиёд аст. Ҳоло баҳси доварон аст. Шакармамад Мирмамадов, ҷоизадори бозиҳои осиёии Ҷакарта, яке аз паҳлавононе, ки дар ҳамин сол хуб дурахшидааст. Дадахон Қурбоналиев, иштирокчии бозиҳои мухталиф, мураббӣ Шакармамад Мирмамадов ҳоло садо мекунад, ки шидо барои рақиби ӯ, аммо довар ҳуқуқ дорад барои ҳалномаи хешро бароварданд. Ҳаҷме гӯштин меравад, вақт ба пуррагӣ аст, ба пуррагӣ аст вақт. Ҳоло Шакармамад дар ҳуҷум аст. Додохон худро канор мегирад. Навбати дигар, оҳо, ин навбат акнун шидо аст. Ин навбат дигар Хуршед низ ором нишаста наметавонад. Бале, ҳамин тариқ. Ана акнун бубинед, гӯштини ҷудо аз гӯштини миллӣ фарқият дорад, дӯстони азиз. Вақт нақши муҳим мебозад. Инҷо қоида аст дар гӯштини ҷудо. Ҳолати такрорро мушоҳида кардем, ки чӣ гуна паҳлавони шаҳри Турсунзодаи Ҷумҳурии Тоҷикистон воқеан ҳам як ҷасорати хеле баланд нишон дод ва аз ин Шакармамад Мирмамадов имтиёз ситонид. Ва маҳз ҳамон иллати гӯштини миллӣ, иллати мусобиқаҳои дигаре, ки албатта фарогир буд, ин ҷо ҳам дар пирӯзии Дадахон Қурбоналиев таъсири худро расонид. Ду паҳлавони дигари Тоҷикистонро ба шумо муаррифӣ месозем. Албатта, Ҷумъахон Назриев, варзишгари хилъати сафед дошта, ва Одил Сафаров. Ин паҳлавон ҳам аз Ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва бо хилъати кабуд, ки Ҷумъахон дар даври аввал ин ҷо ҳам бинобар сабаби ба майдон набаромадани ҳарифаш бидуни мубориза дастболо гардид, ба марҳилаи баъдӣ роҳ ёфт, ва Одил Сафаров паҳлавони Ӯзбекистонро бо имтиёзи тиллоӣ шикаст дод ва ба ин давр роҳ ёфт. Ҳоло боз ҳам ин фурсате нест, ки аз Одил Сафаров, паҳлавони хилъати сафед дошта, Ҷумъахон Назриев имтиёз ситонад. Ва Шарифҷон Назриев, бародари Ҷумъахон Назриев, ки имрӯз ҳам ин паҳлавонро мо дар вазнҳои дар вазни дигар барои ҷоизаҳои ифтихорӣ дар майдон хоҳем дид. Акнун Одил ин ҷо ҳам ҳамон тартиби ҳамешаи сабқати худро ҷорӣ кунад, шояд тавонад. Акнун о як лаҳзае, ки хеле ҳам мушкилтар ва афтидану ва баъдан ҳаракати дигари худи Ҷумъахон Назриев нишон медиҳад, ки қуввааш барои таслим кардани ҳариф хеле ва хеле камтар аст. Аммо Одил шидо мегирад. Он тарзи амали анҷом додааш ҳам ғайриқоида буд. Ва акнун як дақиқа навакак ҳарду рақобат карданд, ҳарду ҳам дар як ҳолатанд. Бибинед, ки Ҷумъахон Назриев ин фурсате, ки ҳатто афтидан ва то ба ҳамон хотимаи амале, ки аз рост шурӯъаш кард, кӯшиш намуд, аммо ин маротиба ҳам боз ҷуръати дигар лозим аст, ҳаракатҳое лозиманд, ки барои амалӣ кардани ҳамон нақшаҳои худи мураббиён инҷо созгор бошанд. Ё паҳлавонон ҳангоми доштани гиребони ҳариф ё сари осин ва тартибе, ки камарбандро ҳам дақиқ медорад, инҷо бояд худ мароқ зоҳир кунад ба ҳамон самте, ки бояд бештар аз рӯи қоида бошад. Одил акнун доштани ҳариф, ҳамон тартиби доштани ҳарифро ду маротиба вайрон кард, яъне ба қоида, тибқи қоида амал накард, ки ин аллакай аз ҷониби довар Хуршед Маҷидов муҷозот гардид. Як шидои дигар метавонад, ки Одилро аз идомаи роҳи сабқатҳои имрӯза дар вазни ҷамъи 100 кило бенасиб гардонад. Ҷумъахон аз майдон берун мегардад. Ин ҳолате, ки боз ҳам агар фишорро боз Одил зиёдтар кунад, шояд ин кор ҳам такрор ёбад. Аммо ҷолибият, ҷаззобиятро дар рақобати ҳарду паҳлавони Тоҷикистон кам мушоҳида мекунем, агар қиёс кунем ҳунарнамоии Шакармамад ва Дадахон Қурбоналиевро, ки пеш аз ин сурат гирифта буд. Одил инҷо ҳам як фурсати беҳтар дорад, аммо ин амал оғозаш аз худи паҳлавони хилъати кабуд дошта буд, Одил. Ва Назриев ҳам кӯшишҳое, ки ҳаст, аз рӯи ҳамон тартиб ва низоми дурусти қоидаҳои гӯштини ҷудоанд, аммо дар сарф кардани қувваи изофае, ки инҷо ҳам хеле зарур аст барои ҳарду паҳлавон, то андозае Одил афзалӣ дорад. Аммо иллате, ки Одилро фарогир аст, инҷо ана ҳамон хатогиҳои содир кардааш, ки тартиби доштани ҳарифро ду маротиба, ки тарзи доштан албатта ғайриқоида буд. Ин маротиба ҳам агар маҷбур созад Ҷумъахон Назриев, ки бале, Одил аз майдон берун гардад, ин аллакай ба шидои сеюм табдил меёбад. Хеле дафъатан ин кор чун сомон шавад. Ва акнун боз ҳам дудилагии доварро, бале, ҳамин тавр ҳам аллакай сеюмин огоҳӣ Ҷумъахон Назриевро ба пирӯзӣ бурда расонид. Ва Одил инҷо ҳам қуввааш бештар буд, матонаташ ҳам зиёдтар, аммо иштибоҳҳояш, қиёс кунем дар рақобати қаблие, ки Шакармамад ва Дадахон муқобилият нишон доданд, Дадахон ҳунараш афзалӣ дошт, аммо хатогиаш бештар буд. Инҷо ҳам чунин: Одил ҳунараш, қуввааш биизофа, аммо хатогие, ки содир кард, ӯро аз идомаи роҳи муборизаи ин мусобиқа маҳрум кард. Ҳоло фурсати он фаро расидааст, ки паҳлавонон дар қисматҳои нима ниҳоӣ мубориза баранд. Паҳлавони тоҷик ҳамоно бо пироҳани ҳоло акнун инҷо мубориза барои ба даст овардани рақобатҳои тасаллобахш аст барои қисмати на ниҳоӣ, нима ниҳоӣ, балки тасаллобахшро барои мо муаррифӣ мекунанд. Паҳлавони қазоқ ҳоло бо рақибаш Саме Афғонро мубориза мебарад, шогирди Худоев. Ҳоло акнун Саме дар ҳолате ки натавонист дар он мубориза муваффақ гардад, ин навбат на, бубинед, сурат пасттар аст. Саме каме дигар ҳам қувва накард, то рақибро каме дигар афтонад, то лоақал як вазареро соҳиб гардад. Саме ду навбат озод буд, як навбати дигар гӯштин гирифт ва ҳоло дар рақобатҳои тасаллобахш бо паҳлавони қазоқ мубориза мебарад. Ҳоло дар инҷо доварон нишастанд, хулосаи аниқро низ мебароранд, ки дар кадом ҳолат ин Абдумаликро афтодан низ кори осон нест. Навбати дигар Абдумалик, паҳлавони қазоқ, кӯшиш кард ва Саме ором аст. Рақобатҳои тасаллобахш ҳастанд, дӯстони азиз. Абдумалик ҳоло аз гиребон доштааст. Сами ором аст. Хуршед Маҷидов назорат мебарад. Самти дигарро ба кор бурдан. Ҳоло Саме дар инҷо, Саме дар якҷоягӣ бо ҳам Хуршед ва ҳам Ҷаҳонгир Маҷидов тамрин кардааст. Бояд ӯ дар мактаби гӯштини хуби ҷудо омӯхтааст, бояд ҳунарашро хубтар нишон диҳад, аммо намедонам ба кадом хотире бошад, хаста аст. Ҳатто пироҳани кабути Маҷидов ба бар кардааст, ки шояд баъзе нафарон низ дар ҳайрат монанд, аммо дар як толор бо Ҷаҳонгир Маҷидов тамрин кардааст. Ҳоло паҳлавони қазоқ нафаси озод мебарорад. Агар Саме бо чунин равиш гӯштин гирад, шояд шидоро аз ҷониби Хуршед Маҷидов барои ӯ нишон диҳанд. На, ҳоло оромӣ аст. Саме ҳаракатҳои ҷолибро ба кор намебарад. Остини якдигарро ҷӯё ҳастанд, барои камарбанд ба даст овардан қувва надоранд. Хастагӣ ҷуфт эҳсос мегардад. Бояд ин кор Хуршедро низ бетараф нагузорад. Камфаъолӣ маънои шидо аст. На, чун мухлисон мегӯянд, кор бояд кард, аммо кор рангин нест. Баръакси ҳол, Абдумалик, паҳлавони қазоқ, ҳоло мехоҳад дар ҳуҷум бошад. Табло ду шидо нишон додааст, яке барои Абдумалик, дигаре барои Саме. Афғонов ором аст. Вазни сангини рақиб шояд Самеро каме хаста кардааст. Ҳоло бубинед, акнун Саме болои пой гирифтан барои усулро анҷом додан. На, бо ин равиш дуру дароз гӯштин хоҳад шуд. Саме хастагии хешро дар рӯ барои рақиб нишон медиҳад. Навбати дигар шояд кор дар инҷо каме рангин шавад. Ҳатто Саме барои пайдо кардани камарбанди рақиб ҷӯё аст. Наором мешинад. Дар ҳоле ки корро оғоз карде, бояд то анҷом рафт. Дастро раҳо кардааст. Афғонов ба шикам меафтад, ҳатто майл барои гӯштин гирифтан надорад. Паҳлавони қазоқ. Пироҳани сафед бабар кардааст ва ҳоло бубинед, дар ҳолати иҷро кардан як каме дигар боқӣ монда буд. Ҳоло барои паҳлавони қазоқ шидо аз эҳтимол дур нест. Бале, Хуршед Маҷидов хуб моро шунавид. Навбати дигар хаста гардидан ин ҷуфт, ин ҷуфт ба пуррагӣ хаста гардидан паҳлавонони сангинвазн. Абдумалик ҳоло корро ба Голден Ско мебаранд ҳарду. Голден Ско дар ҳолати як шидои дигар барои паҳлавони қазоқ Хансоки Маки, вагарна агар рафту паҳлавони мо Саме Афғонов камфаъол бошад, шояд шидои ду шидо шавад. Аммо кор ҳоло шояд аз рӯи шидоҳо ҷамъбаст нагардад, чунки имрӯз мухлисон на ба хотири шидо омаданд, ба хотири имтиёз тамошо кардан омаданд. Дар ҷоми президент бояд паҳлавонони асил гӯштин гирад, на ин ки хастаҳо. Бояд паҳлавонони гӯштин гиранд, ки дар асл пурқувват, маҳорати баланд нишон диҳанд. Тамом, ҳоло шаҳрро шидо додан. Ҳамин тариқ шидои паҳлавони қазоқ барои ӯ хотирмон, ба хотире ки дигар рақобатро идома давонад. Ду шидо барои паҳлавони тоҷик Афғонов буд ва се шидо Хансоки Маки паҳлавони қазоқро дунболагир шуд. Акнун Саме имконият ёфт барои ба даст овардани нишони биринҷӣ мубориза барад. Ҳамин ҷо ками кам дар кам боқӣ монданд барои Саме. Бисёр маҳорати хубро нишон дод, дастро раҳо кард. Ҳамин иштибоҳи бузурги Саме буд, ки дастро раҳо кард. Хуршед Маҷидов офарин, хуб доварӣ кард. Мухлисон, бародари Парвиз Собиров, ҳамчунин паҳлавонони номдори дигар Сайдҷалол Саидов нишастааст, Соҳроб Раҳимов дар ин ҷо, паҳлавонони шаҳри Ваҳдат, падари Пулод Қодиров, яке аз Солиев, яке аз паҳлавонони гӯштини самбо, Фаридун Устопиров, бародари ду карата қаҳрамони Осиё Комроншоҳи Устопириён. Дӯстони азиз, акнун ҷуфти навбатӣ барои рақобатҳои таъсалобахш омода ҳастанд. Пироҳани сафед бабар кардааст Додохон Қурбоналиев ва рақиби ӯ бошад Одил Сафаров, паҳлавони сангинвазн, шогирди Ризқиддин Раҷабов баромадааст. Ҳоло корро оғоз карданд. Одил Сафаров, Дадахон як усули бисёр сари китф маъруф дорад дар ҳолати истифода бурдан. Навбати дигар ҳолатҳои хубро пайдо кардан ин паҳлавонон ду самти дигарро гирифтани ҳастанд. Одил дасти рақибро ҷӯё аст. Ҳоло Фаридун шидоро барои Додохон барои ғайри қоида доштан дар гӯштини ҷудо. Яке аз дасти аниқтараш Одил аз дасти Назриф шикаст хӯрд ва Додохон бошад аз дасти Шакармамад Мирмамадов. Дар ҳоле ки Додохон як вазаре дошт, мо ҳам гуфтем ки шайдои он вазаре нагардад, чунки дар гӯштини ҷудо саркашӣ кардан аз чанголи рақиб шидоро дорад. Огоҳӣ Одил Сафаров, Додохон ҳоло навбати дигар корро рангин кардани ҳастанд. Фаридун Устопиров акнун ба ҳар ду шидо медиҳад. Офарин, ана ин кор рангин мешавад. Бояд довар дар ҳол эҳсос кунад камфаъолиро, на рӯ ба ин, на рӯ ба он. Бояд холисона албатта рақобатро назар кунад. Дар ҳоле ки камфаъол аст бояд оҳо Додохон акнун каме акнун офарин, ҳамин ҳусул Додохонро метавонад тариқи гиребон буғӣ кардан. Одил Сафаровро Чун дар ин ҷо Додохон эҳсос кардааст, ки дар ҳолати шидои навбатиро гирифтан хансоки марг аст. Ба ин хотир таваккалро ба кор мебарад. Ҳоло таваққуф. Гиребони рақибро медорад Додохон. Барои остинро дастрас кардан кӯшишҳо дорад. Одил Сафаров эҳсос кардааст, ӯро намегузорад, баръакс ҳуҷум мекунад. Додохон ҳамоно гиребони рақибро хуб доштааст. Пайдо кардани акнун аз боло мегирад, аз самти дигар дар ҳолати таваққуф намешинад. Одил Сафаров мехост, ки Додохонро аз майдон берун созад. Ҳоло ҳолати шидо камтари дигар боқӣ мондааст. Додохон, Одил гиребонро хуб медорад. Акнун Додохон шояд барои фурсат барои анҷоми усул бошад. Шидои навбатӣ барои паҳлавони сангинвазн Одил Сафаров. Ҳоло шумораи шидоҳо баробар аст. Ҳудуди як дақиқаи дигар онҳо дар ихтиёр доранд. Ки хуштоле аст? Додохон акнун навбати дигар, офарин! Вазаре. Ҳолати вазаре ба нигоҳ доштан. 10 сония дигар лозим аст, ки имтиёзи аз ҳама ба фикрам таслим мегардад. Одил дигар ҳоҷат барои доштан аст. Бале, 10 сония. Як вазари 10 сония табдил ёфт ба ипон. Ана ин аст. Акнун ҳанамин аст. Дигар ҳоҷат барои интизор шуда мунтазири рақиб нест. Бояд ҳуҷум кард, бояд нишон дод. Қурбон Алиев акнун дар фурсатҳои охирон бо як вазари ва ҳолати доштан ипон. Бубинед дар ҳолати такрор чӣ гуна моҳирона бо қади паст, аммо маҳорати баланд Одилро сари китф ба замин афтод. Хеле олӣ. Ва чун ба муборизаи паҳлавонон боз таваҷҷӯҳ мекунем, бори дигар ҳам ҳамон афроди муваффақ ба даври баъдӣ роҳ меёбанд ва Абдумалик паҳлавони қазоқистонӣ бо хилъати кабуд аст ва паҳлавони умедбахши Ҷумҳурии Тоҷикистон Темур Раҳимов қомати баланд дорад ва бо хилъати сафед. Дар рақобати аввал намояндаи Қазоқистон Шӯҳратро шикаст дод ва Темур Раҳимов ҳам бисёр як маҳорати ҷолиби худро дар даври баъдӣ дар муқобили ҳарифи худ нишон дод ва акнун Абдумаликро қаблан шикаст дода буд ва инҷо бо Токтоганов маъзарат рақобатро навакак чун шурӯъ кард, ки имрӯз ҳам бештар ва муборизаи ҷолибро мо хоҳем дид. Як лаҳзае ки ҳам боз дар истифодаи ҳолатҳои партери ҳарду ҳам мубориза мебаранд ва Абдумалик аз паҳлавони тоҷикистонӣ дар даври дуюм шикаст хӯрд. Фарде ки Шӯҳратро шикаст дод ва баъдан Абдумалик аз Темур ноком гардид ва ҳамин тавр ба даври баъдӣ роҳ ёфт. Ва Токтоганов ҳамчунин дар дидори аввал намояндаи Тоҷикистонро Абдулмумин Шоҳмаҳмадовро шикаст дод ва ба ин давр роҳ ёфт. Ду паҳлавони муваффақе ки дар даври аввал зафар ёфтанд, ҳоло ҳам имконияти беҳтар доранд, чун ба дақиқаи дуюм таваҷҷӯҳ мекунем, ки ҳарду ҳам аллакай дар як ҳолат, аммо инҷо Темур ки барои хотима додани ин амал бештар имконият дорад, агар тартибе ки ҳарифаш инҷо сомон медиҳад. Токтоганов хеле ҳам ҳолати ҷолиб, лаҳзае ки ба тахтапӯш нигоҳ доштани ҳариф. Акнун 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 вазари ва ниҳоят ҳам боз ҳамон сонияҳои ба шумор 14, 15, 16, 17, 18, 19 ва хотима. Токтоганов аз ҳамон иштибоҳаш дигар раҳо наёфт. Темур ҳам мушоҳида кард ин лаҳзаро ва ба тахтапӯш ҳарифро айни муддао дошт, ки чун 20 сония сипарӣ гардид, ки ба ипон табдил ёфт ва дар дақиқаи дуюми рақобат Темур тавонист, ки дар ин дидор муваффақ гардад ва ба марҳилаи асосии ин мусобиқот дар вазни ҷамъи 100 кило роҳ ёбад. Дигар паҳлавонон инҷо Мирмамадов боз ҳам метавонад ки боз дар рақобати дигар бо ҳарифи худ қувва санҷад ва баъди оне ки албатта инҷо ҳам чун ду тан паҳлавони дигар вориди майдон хоҳанд шуд ва ин лаҳзаҳое ки хеле ҳам ҳассос ва ҷолиб барои мухлисон ва Темур ҳам бидуни мушкилӣ дар ҳолати ба тахтапӯш нигоҳ доштан фурсати хеле ҳам ҷолиб буд ва 20 сония тақдири ин рақобатро дар дақиқаи дуюм ҳал кард. Ва ҳоло Мирмамадов чун имкон дорад дар ин дидор ки албатта ба майдон ояд ва чун дар даври қаблие ки инҷо мушоҳида кардем боз ҳам паҳлавони дигари Тоҷикистон Ҷумъахон Назриев бо Мирмамадов Шакармамад рақобатро идома хоҳанд дод. Рақобатҳои тасаллобахшро мо мушоҳида кардем ки Самӣ аз иштибоҳи ҳарифаш хуб истифода карду муваффақ гардид ва барои медали биринҷӣ рақобат мекунад ва ҳамчунин дар даври баъдӣ ҳам Дадахон Қурбоналиев баъд аз як нокомиаш тавонист ки боз Одилро шикаст диҳад ва дар сабқати тасаллобахш ҳам комёб шуд. Ва Шакармамад Мирмамадов бо Ҷумъахон Назриев рақобат хоҳад кард. Албатта ба касбият ва нуфузу мавқеи ҳар ду паҳлавон таваҷҷӯҳ кунем, инҷо ҳам бидуни муболиға Шакармамад Мирмамадов ки барандаи медали биринҷии бозиҳои осиёии Ҷакарта 2018 маҳсуб меёбад. Инҷо ҳам устодони соҳибтаҷриба усто Пиров, паҳлавонони собиқи Тоҷикистон ки имрӯз меҳмонон ҳам аз гӯшаву канори мамлакат хеле зиёд ҷамъ омаданд дар рӯзи ҷамъбасти мусобиқаи шашуми байналмилалии ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба гӯштини ҷудо. Ва ин паҳлавони қашанг Шакармамад Мирмамадов узви мунтахаби ҷудои Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумъахон Назриев варзишгари шаҳри Кӯлоб. Ҳар ду паҳлавон ҳам дар ин мусобиқаи байналмилалӣ дар вазни ҷамъи 100 кило қувваозмоиро навакак шурӯъ карданд ва аз натоиҷи қаблие ки чун мушоҳида мекунем инҷо ҳам як ҳолати ғайричашмдоштро Ҷумъахон хост беҳтар истифода кунад. Инҷо ба ҳамон ҳолатҳои фақат касбияти баланд бояд Ҷумъахон Назриев таваҷҷӯҳ кунад, вагарна имтиёзситонидан аз ин паҳлавоне ки аз ҳисоби иштирок дар мусобиқаҳои зиёди байналмилалӣ Шакармамад Мирмамадов таҷрибаи ғанӣ ҳам гирифтааст. Агар мо қиёс кунем истеъдод ва умуман малакаи варзишии ҳар ду паҳлавонро дар гӯштини ҷудо, албатта инҷо Мирмамадов то андозаи афзалӣ дорад, чунки албатта дар вазни гарон Тоҷикистонро маърифӣ мекунад дар арсаи ҷаҳонӣ ва маҳз кораш ҳам дар шаҳри Боку омад накарда бошад, аммо дар шаҳри Ҷакартаи Индонезия медали биринҷии бозиҳои осиёиро дар гӯштини ҷудо ба даст оварданаш ин ҳам кори саҳлу оддӣ нест ки албатта ба ҷуз Расул Боқиев ва баъдан ин паҳлавонони дигар ҳам Комроншо ва ана ҳамин паҳлавони қоматбаланди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Мирмамадов Шакармамад чунин дастовардро бори дигар дар таърихи гӯштини ҷудо такрор карданд. Ва бия таваҷҷӯҳ мекунем бори дигар ба амалҳое ки мо бештар интизор будем аз матонат ва ҳунари ҷолиб. Акнун ин огоҳие ки албатта бидуни муболиға ҳам мухлисон худ мегӯянд ки аллакай майдон чӣ нишон медиҳад. Бале, шидо Мирмамадов бояд ин лаҳзаҳое ки хеле имконият барояш беҳтар аст ва чун қиёс кардем ба малака ва маҳорати паҳлавононе ки инҷо ва ҳунараш аллакай қуввааш изофа аст ва бартарӣ ва афзалиро ҳам дар ҳолати партерӣ метавонад ки хуб нишон диҳад, аммо чунин намешавад. Акнун аён аст ки дар марҳилаи баъдие ки Темур Раҳимов интизор мешавад дар марҳилаи ҳассосу ҳалталаб, ана ғолиби ҳамин ҷуфт ба марҳилаи асосӣ роҳ меёбад, ё Мирмамадов ё Ҷумъахон Назриев. Ва аз рӯи он амалҳо натоиҷе ки ҳоло ҳам вазари ба тахтапӯш ҳарифро нигоҳ медорад ва инҷо ҳам ҷои муболиға нест ки Ҷумъахон Назриев таслим шуд ва ҳамин тавр Шакармамад Мирмамадов дар ин дидор ҳам зафар ёфт ва ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёфт. Ва акнун ин варзишгар бо паҳлавони маъруфи Тоҷикистон Темур Раҳимов Дар марҳилаи ниҳоӣ рақобат мекунанд, ки фикр мекунам ҳар ду ҳам арзанда, ҳар ду ҳам сазовор буданд барои роҳхат ба марҳилаи ниҳоии мусобиқаи ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҷудо дар вазни ҷамъи 100 кило. Ин ҳамон имтиёзе ки Шакармамад Мирмамадов ба даст овард ва баъдан ҳарифро ҳам ба тахта бушт. Айни муддао дошт, ки дигар Ҷумъахон Назриев ҳам муқовимат накард ва бидуни мубориза инҷо таслим шуд ва Шакармамад Мирмамадов дар ин дидор ҳам ғалабаро ба осонӣ ба даст овард. Акнун рақобат барои медалҳои биринҷӣ дар марҳилаи аввали ҳамон сабқатҳои асосии вазни то 60 кило оғоз мегардад. Ба майдон албатта он паҳлавононе даъват мегарданд, он нафароне даъват мегарданд, ки имрӯз ҳам дар муваффақияти дидори қаблие, ки як вохӯриро ба нокомӣ анҷом доданд ва баъдан ҳам дар сабқатҳои тасаллобахш ғалаба ба даст оварданд ва ҳоло барои медали биринҷии аввалини вазни то 60 кило рақобат хоҳанд кард. Довар аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон ҳар дуро ҳам ба маркази майдон даъват месозад ва дар вазни то 60 кило ҳам хеле паҳлавонон муддаиён барои зинаҳои ифтихорӣ зиёд буданд, ки инҷо ҳам аллакай беҳтаринҳоро фурсати муаррифиаш ҳам фаро расидааст. Ва воқеан ҳам имрӯз чун мушоҳида мекунем, ки бисёр як низому тартиб, сатҳи баргузорӣ ҳам хеле беҳтар ба роҳ монда шудааст ва акнун ду паҳлавони тоҷик инҷо ҳам ба майдон баромаданд: Раҳимзода ва Азамҷонов. Раҳимзода, ки хилъати сафед дорад, ин паҳлавоне, ки бо кӯшишҳои аввали хеш дар дақиқаи нахустини дидор ҳам муваффақ нагардид, аммо бисёр як ҷасорати беҳтар ва як ҳунари ҷолибаш ҳам хеле бибинед, ки писанд аст. Ва ҳарифаш ҳам дар ин ҷараён боз ҳам Азамҷонов ва Раҳимзода, чун баён кардем, ки имрӯз аз зумраи он паҳлавонони вазни то 60 кило маҳсуб меёбанд, ки ба истиснои як нокомӣ дигар ба шикаст рӯбарӯ нагардиданд. Ва теъдоди паҳлавонони вазни то 60 кило, чун баён кардем, ки албатта ба монанди вазни 66 ва 73 ва 81 кило хеле ва хеле зиёд буд, ки ҳатто соатҳои тӯлонӣ ҳам ҷараён гирифт. Ипон хеле ҳам бо суръат ва бо як ҳаракати ҷолибаш ҳам дар ин маврид тавонист, ки Азамҷонов инҷо ҳам як фурсати созгорро хуб истифода кунад ва воқеан ҳам ин ба ипон баробар буд ва ин лаҳзаро ҳам метавонем баъд аз чанд фурсат боз ҳам манзури шумо кунем ва боз таваҷҷӯҳ кунем, ки чӣ гуна Азамҷонов ҳарифро ибтидо ҳам базари боз ҳолате, ки ибтидо инҷо чун ишора гардид, довар ҳам инро ба ипон мубаддал гардонид чун ишорааш ва баъдан ҳам ҳолати такрор ҳам аз назари сардовар, саркотӣ ва кулли доварон дур намонд, ки дафъатан инро ба вазари баҳогузорӣ карданд ва имтиёзе, ки Азамҷоновро метавонад, ки дар ин дидор ҳам муваффақ гардонад. Аммо аз ҷониби Раҳимзода алон паҳлавони хилъати сафед дошта кори беҳтар барои баробар кардани натиҷаи дидори имрӯза сомон наёфтааст. Ва фикр мекунам ҳафт вазне, ки имрӯз кумитаи тадорукот барои баргузории ин мусобиқот як хизмати арзанда ҳам карданд, ин ҳам як заминаи рағбати паҳлавононро ба гӯштини ҷудо афзун кард. Ба ҳар ду шидо ҳамон тартибе ки довар ишора мекунад, ҳаракати паҳлавонон ҳам ғайриқоида ва боз ҳам вазари вазари вазари. Инҷо ҳам ба ана ҳамон фурсати деринтизори паҳлавон Азамҷонов табдил ёфт ба ипон. Манзур аз гуфтаи банда ҳамон ипон аст, ки ду вазари ҳамин лаҳза варзишгари хилъати кабудоштаро дар дақиқаи дуюми рақобат пирӯз гардонид ва ҳамин тавр ҳам Азамҷонов партофти дуюмаш ҳам баҳогузорӣ шуд ва ин паҳлавони хилъати кабудошта, ҳарчанд ки пояш каме осеб дида бошад ҳам, аммо дар ин мусобиқаи байналмилалии ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки бори нахуст дар 7 вазн паҳлавонон рақобат карданд, мушарраф гардид, ки ҳам натиҷа ва беҳтарин дастовард дар миёни 5 кишвари Осиёи Марказӣ ба ҳисоб меравад. Дӯстони азиз, вазни сабук зери 60 кило акнун ҷуфти дигар мебарояд. Паҳлавони узбек Асрор Очилов яке аз паҳлавононест, ки дар мусобиқоти байналмилалии Қирғизистон ва ҳамчунин Ӯзбекистон ширкат варзидааст. Пироҳани сафед ба бар кардааст ва рақиби бошад Фарид Амруллоев. Ҳар ду паҳлавони узбек ҳастанд, ки ба баҳри барои ба даст овардани нишони биринҷии дуюм талош мекунанд. Фарид Абдуллоев унвони қаҳрамони ҷаҳони риштаи курашро дорад, пироҳани кабуд ба бар кардааст. Ҳоло рақобат оғоз шуд ва ду паҳлавони узбек барои ба даст овардани нишони дуюми биринҷии вазни 60 кило ҳунарнамоӣ мекунанд. Яке Асрор, дигаре Фарид. Асрор пироҳани сафед ба бар кардааст ва Фарид бошад бо пироҳани кабуд ҳунарнамоӣ дорад. Ҳоло ин ду паҳлавони сабуквазни узбек остини якдигарро доштанд. Фарид сараввал, Асрор дар гӯштин дар Ӯзбекистон хеле ҳам рушд кардааст гӯштини ҷудо. Ёд меорем солҳои 2012-ро, ки як қатор ҷоизаҳоро паҳлавонони узбек дар намуди гӯштини ҷудо ба даст меоварданд. Ам унвони дар вазни сабук Ришод Собиров, паҳлавони номдори Ӯзбекистон, унвони қаҳрамони ҷаҳонро ба даст оварда буд. Ба ин хотир ҳоло акнун муборизаам зиёдтар мегардад. Талош аст, талошҳо дар инҷо аз ҳар ду ҷониб аст. Аз ҷониби Асрор буд, тариқи пой рақибро боло бурданд. Навбати дигар ҳоло паҳлавонон якдигарро фақат як шидо доранд. Фаррух Собиров ин рақобатҳоро назорат мебарад. Оҳо, Асрор хеле кори хубро анҷом додани буд, аммо андаке таваққуф шуд дар фазо. Навбати дигар Фаррух Собиров назорат дорад. Ҳар ду як шидо доранд. Як шидо дар вақти асосӣ он қадар таҳдид барои рақобати паҳлавонон намекунад. Навбати дигар Асрор ва Фарид аз ҳар ду ҷониб. Ҳоло Фаррух Собиров барои ҳар ду шидо медиҳад. Дар ҳолати дилхоҳ нафар шидо гирифта, пас мағлуб мегардад. Дар инҷо аз ҷониби Фарид як усули хубро истифода бурдан буд ва рақиб, аниқтараш ҳамватанаш, ӯро хуб дарк кард ва дарҳол худро ҳимоя кард. Нисбат ба Фарид Асрор пурзӯртар аст. Бубинед ҳолати ба назди хеш овардан. Ҳоло Фаррух низ инро назорат мебарад. Агар Фарид гаштаю баргашта пушти пои рақиб занад ва каме дигар боқӣ мондан барои имконияти пирӯз гардидан. Ин ҷуфти дуюми вазни зери 60 кило аст, ки мубориза мебаранд барои ба даст овардани нишони дуюми биринҷӣ. Ҳоло Асрор на, кор рангин нашуд. Ҳоло ду ҳамватан бармехезанд. Ҳаҷме мегӯяд Фаррух Собиров. Навбати дигар акнун даст ба гиребон мешаванд. Гӯштини ҷудо дар Ӯзбекистон мо барои шумо маълумот додем, дӯстони азиз. Чун риштаи бокс ин нави олимпӣ хеле ҳам рушд кардааст, бахусус миёни паҳлавонони сабук ин риштаи варзиш хеле ҳам маъруф кардааст, маъруфият дорад. Решод Собировро мо мисол овардем, унвони қаҳрамони ҷаҳони гӯштини ҷудоро дар Ӯзбекистон ба даст овардааст. Ҳоло Фарид паҳлавони пироҳани кабудпӯшида имтиёз дорад барои афтодани рақиб. Ками дар кам. Оҳо, вазаре буд иҷо Фаррух Собиров. Ҳоло ҳаҷме на, ҳамоно хомӯшӣ аст, ба хотире ки дар ин ҷо кор дар замин андаке. Ҳоло Фаррух Собиров мегӯяд: истед, он вазаре ки ман боло қайд кардам. Ҳоло бибинем, ин вазаре буд, ҳолати такрор, ҳарчанд баъд аз таваққуф буд, аммо ба фикри ман ин вазаре буд. Фаррух Собир инро бояд хубтар донад. Анам ин ҳолат, анам ин ҷо бубинед, вазаре, бале, вазаре аст ба фикрам. Бигзор довар ҳалномаи худро барорад, аммо ман инро вазаре мегӯям. Ҳарчанд кор дар замин буд, дар ин ҷо мате набуд, аз ин хотир вазаре буд. Фаррух Собиров инро бояд дарк кунад. Ҳанӯз ҳам хомӯшӣ аст аз ҷониби доварон. Ҳоло чанд навбат вазаре буд, бале. Фарид Амруллаев ҳаҷме мегӯяд на, набаровардан, дар ҳоле ки бисёр ҳам ҳолати такрорро хубтар мо дидем. Акнун навбати дигар Фарид дар ҳолати бисёр ҳам ғазаболуд мешавад. Барои афтодани рақиб бисёр кӯшишҳоро ба кор мебарад. Асрор бошад, худро ҳимоя кардани аст. Кор ба Голденско. Ҳаҷмаи дубораи Фаррух Собиров. Кор дар Голденско. Асрор, аммо кори Фаридро мо хубтар дидем дар ин ҷо нисбат ба рақиб. Баъзан таваққуф кардан низ ин корро дуру дароз мебарад, дар ҳоле ки аксаран дар 4 дақиқаи аввал муайян кардан мумкин аст, ки кӣ фаъолтар аст ва кӣ камфаъол аст. Боз ҳам мегӯям, гӯштини ҷудо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон умуман намудҳои гӯштин, бахусус гӯштинҳои миллии тоҷикӣ, гӯштингирӣ ва гӯштини ҷудо ҳаводори хеле ҳам зиёд дорад. Фақат ва фақат сатҳи хуб гузаронд. Ҳоло баръаксу акнун ҷуброн аз ҷониби паҳлавони пироҳани сафед пӯшида Асрор Рочилов. Асрор Рочилов акнун рақибро меафтонад ва азари Собиров ино медиҳад. Баъд аз тамошои лаҳзаҳои ҳайлайтӣ вазни то 60 килова рақобати дуюм барои ба даст овардани нишони биринҷӣ. Акнун дӯстони азиз, қисмати финалии вазни 60 кило оғоз меёбад. Паҳлавонон дар вазни 60 кило яке муаррифӣ мекунад Ҷумҳурии Тоҷикистонро ва рақиби ӯ бошад аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон аст. Ҳоло ман ба пуррагӣ барои шумо маълумот медиҳам барои паҳлавонон. Сараввал як суруд бисёр баланди бад аст. Агар ин садо пасттар бошад, баъдтар ман ба шумо маълумот хоҳам дод. Дӯстони азиз, пироҳани сафед ба бар кардааст паҳлавон Фаррух Ҳалимов, дастпарвари толори варзишии Бозоров, таҳти роҳбарии Шералӣ Бозоров тамрин мекунад. Ин паҳлавон ҷоизадори бозиҳои осиёӣ, аниқтараш қаҳрамони осиёӣ дар риштаи самбо аст. Рақиби ӯ паҳлавони пироҳани кабуд ба бар карда, паҳлавони узбек, қаҳрамони осиё миёни навҷавонон, чемпиони ҷумҳурии Узбекистон ва аъзои якачини ҷумҳурии Тоҷикистон бо пироҳани кабуд мубориза мебарад. Аниқтараш Достон Рӯзиев аст. Фаррух Ҳалимовро ман низ барои шумо маъруфӣ кардам. Ава Рӯзиев бошад. Ҳоло бубинед, ин қаҳрамони осиё бо Фаррух чусту чолокона гӯштин мегирад. Аммо як чизро фаромӯш бояд накард. Шералӣ Бозоров техникаи баланде ки Шералӣ дошт, агар шогирд омӯхта бошад, ҳеҷ гоҳ Шералиро ба қавли дигар ноумед намегардонад. Ҳоло Фаррух баръакси ҳол рақиби ӯ. Соҳроб Раҳимов, довари марказ, бисёр довари хуб аст. Мате мегӯяд ман доварии Раҳимов сухане надорам. Шералӣ Бозоров ҷоизадори чемпионати Осиё, агар хато накунам соли 2006 ё 2007 дар бозӣ дар чемпионати Осиё Шералӣ Бозоров ҷоизадор гаштааст дар гӯштини ҷудо дар вазни то 81 кило гӯштин мегирифт. Аммо шогирд аст дар намуди гӯштини самбо бештар тамрин гирифтааст. Ва рақиби ӯ қаҳрамони осиёи гӯштини ҷудо аст. Ҳоло акнун Фаррух бо як мактаби гӯштини ҷудоро аз Шералӣ омӯхта бошад хубтар аст. Оҳо, Фаррух андаке бояд шитоб ба саросимагӣ роҳ надиҳад. Шитоб кардан хуб аст. Шералӣ Бозоров ҷоизадори қаҳрамонии Осиё соли 2006. Ба фикрам инро Али Шарипов хубтар медонад дар бораи Шералӣ Бозоров. Бале, акнун Фаррух. Ҳоло Фаррух шогирди Шералӣ ду шидо. Шералӣ Бозоров аз самти дигар садо мекунад. На, на, инҷо бояд ором бошад. На, инҷо касе ба ҷуз довар ҳуқуқ надорад. Ҳама бояд ором бошад. Ду шидо барои Фаррух Ҳалимов. Достон Рӯзиев. Ҳоло Соҳроб Раҳимов назди доварон даъват мегардад ва бас ба хотири як шидои навбатӣ аст. Шералӣ Бозоров дар як ҳолати пурҳаяҷон аст. Ҳоло барои шогирд мегӯяд ки бале, баръакси ҳол рақиб ӯро аз татами берун кард. Ҳоло ҳолатро мебинад, ҳамин ҳолатҳо аст. На, дар ин ҷо Фаррух нест, лаҳзае аз татами мебарояд. Ин бояд такрор накунад. Ҳоло Соҳроб Раҳимов, сулолаи Раҳимовҳо. Ман барои доварии Соҳроб бовар кунед, он қадар эътироз надорам, чунки Соҳроб бисёр ҳам шоиста доварӣ мекард. Шояд бале, як шидоро боз пас мегиранд. Акнун Фаррух имконият дорад, роҳи ӯ кушода аст. Фақат ва фақат бояд ҳунари баландро нишон диҳад, чунки дар муқобили ӯ қаҳрамони Осиё мубориза мебарад. Чусту чолокии Фаррух сухане нест. Боз ҳам мегӯям, агар мактаби Шералӣ Бозоровро Фаррух хуб омӯхта бошад, дар масъалаи техника суоле нест дигар барои ӯ. Аммо на, на, аз пой доштан мумкин нест. Дар ин ҷо Фаррух Ҳалимов бояд инро фаҳмад. Оҳо, ана ин ҳолат дигар аст. Бубинед, ҳоло бояд дар инҷо паҳлавони Ӯзбекистон Достон агар дар ҳолати пойро раҳо кардану дар ҳолати доштан, на, пойро намегузорад. Фаррух Ҳалимов мустаҳкам доштааст, намегузорад пойро, аммо Достон кӯшиш дорад. На, мате бармехезанд. Шералӣ Бозоров ҳамоно дар ҳаяҷон аст. Албатта, ҷабри устод аз меҳри падар баланд меистад. Ҳатто анамун лаҳзаҳои бисёр ҳам ҳаяҷовари устод аз падар ҳам болотар аст. Ба ҷуз аз меҳр ҳамчунин боз ҳолатҳои дигар низ ҳаст, ки устод болотар меистад. Шералӣ ҳамоно нигарон аст барои шогирд. Фаррух, навбати дигар акнун Достон. Паҳлавони ӯзбек як вазариро кор мекунад. Дар асл акнун каме дигар боқӣ мемонад. На, дар ин ҳолат ҳолати доштан ба назар гирифта намешавад, аммо вақт кам аст. Достон вақтро кашола медиҳад, мехоҳад, ки кор бо ҳамин ҷамъбаст карда тамом таслим мегардад. Дӯстони азиз, акнун нишони тиллои вазни зери 60 кило аз дасти Фаррух Ҳалимов меравад ва онро паҳлавони ӯзбек ба даст меорад. Як вазари Достон Рӯзиевро бо нишони тиллоӣ муваффақ мегардонад. Фаррух боке нест. Фаррух Ҳалимов, ин паҳлавон акнун навакак дар гӯштини ҷудо ҳунарнамоӣ мекунад. Боварӣ комил аст. Офарин, ҳамин кафкӯбиҳо ба хотири ҳамин ҳастанд. Аҳсан, ин ҳам робитаи дӯстӣ миёни кишварҳои Тоҷикистон ва Ӯзбекистон аст. Мо аз якдигар таҷриба мегирем, мо якдигарро меомӯзем, бародарвор гӯштин мегирем ва паҳлӯ ба паҳлӯ оғӯши якдигар мегирем. Ҳамин аст. Варзиш низ дӯстӣ аст. Дӯстӣ ҳамин аст. Нишон ба даст овардан дар таҳти ҳамин 4 дақиқа рақобат аст, аммо боқӣ 400 соҳо дигар бародарӣ аст, дӯстӣ аст. Ҳолати такрорро мебинем. Фаррух ҳоло агар барои мо коргардонон дар он ҳолати як вазариро нишон медоданд, инҷо ҳолати доштан буд ва Фаррух аз ин ҳолат, анамин ҳолат бисёр ҳам хатарнок буд барои Фаррух, ки як вазари имтиёз барои рақиб дод. Вазни зери 60 кило ба гирифтани нишони тиллоӣ Достон Рӯзиев муваффақ гардид. Ҳаводорони гӯштини ҷудо, вазн иваз мегардад. Акнун паҳлавонони вазни то 66 кило мебароянд. Паҳлавони сафед ба бар карда пироҳан Тилавов мебошад. Ин Тилалов Муҳриддин аст, паҳлавони Ҷумҳурии Ӯзбекистон аст ва рақиби ӯ бошад Иброҳим, аниқтараш Абдуллоев аст. Абдуллоев таҳти роҳбарии Салим Ахмедов тамрин гирифтааст. Дастпарвари клуби варзишии Вастан, Ҷумҳурии Тоҷикистон. Рақиби ӯ баранд иштирокчии қаҳрамонии ҷаҳон, паҳлавони Ӯзбекистон соли 2017 миёни навҷавонон паҳлавони ӯзбек дар мақоми панҷум буд дар қаҳрамонии ҷаҳон. Ҳамчунин барандаи медали тиллои гран-при аст. Абдуллоев паҳлавони тоҷик ҳоло рақобатро оғоз карданд. Ин иштирокчии қаҳрамони ҷаҳон бар муқобили паҳлавони мо Абдуллоев бисёр ҳам хуб кӯшишҳоро ба кор бурданӣ аст. Ҳоло бояд акнун паҳлавони мо низ Ҷамолиддин бояд ором набошад. Барои Ҷамолиддин аз ҳар канори толор низ маслиҳат дода мешавад, ҳуҷум бояд кард. Ба даст овардани нишони биринҷӣ дар вазни 66 кило. Баръакси ҳол Тиллавов анамин аст. Ҳоло дар клуби варзишӣ чун тамрин мекунад, барои ӯ мураббияш мефаҳмонад. Бояд ба кадом самт ҳуҷум кард? Барои Ҷамолиддин мефаҳмонанд. Баръакси ҳол ҳолати нигоҳ доштан. Дар ин ҷо Ҷамолиддин бояд худро аз ин вазъ барорад. Агар на, Муҳриддин метавонад ки дар ин ҳолат, оҳо, баръакси ҳол хуб аст. Ҳоло ҳаракатҳо аз ҷониби Ҷамолиддин, паҳлавони тоҷик. Муҳриддин навбати дигар. Ҳоло шидоро Фаррух Собиров барои ин ҷуфт нишон додааст. Ҳам Муҳриддин паҳлавони узбек, ҳам Ҷамолиддин паҳлавони тоҷик, ҳарду ҳам дар ҳолати кашокаш ба самти дигар аст. Вазн то 66 кило. Ҷамолиддин дастро раҳо мекунад самти дигар. Оҳо, аз ин вазъ мураккабтар барои паҳлавони мо. Ҷамолиддин як шидоро ба хотири дасткашӣ аз чанголи рақиб аз ҷониби Фаррух Собиров нишон дода мешавад. Баръакси ҳол Муҳриддин Тиллавов, паҳлавони узбек, чун боло қайд кардем ки ӯ дар қаҳрамони ҷаҳони соли 2017 ширкат варзида буд ва мақоми панҷумро соли 2017 ба даст оварда буд. Ман дар назар дорам паҳлавони пироҳани сафед бабаркардаи Ӯзбекистонро. Аслан гӯштини ҷудо дар Ӯзбекистон низ хеле рушд кардааст. Шояд ин баргузории чунин мусобиқаҳо барои мо низ як мактаби хуб шавад, барои паҳлавонони мо. Онҳо бо рақибони пурзур рақобат мекунанд ва таҷриба иваз мекунанд. Ҳоло Ҷамолиддин мегурезад аз дасти рақиб. Кор ба Голден Ско меравад. Ҳоло Голден Ско шояд натиҷаро иваз кунад. Ба ин хотир бояд навбати дигар ҳуҷумҳои тарафайн ба назар мерасад. Оҳо, оҳо, бале. Баръакси ҳол паҳлавони ӯзбек дар ин ҷо рақибро Муҳриддин ба тахта пушт меафтонад. Дар ин ҷо Ҷамолиддин иштибоҳ кард. Ба хотири иштибоҳаш аз он тараф буд ки ӯ бояд фаъолии худро нишон медод, аммо мутаассифона рақиб хуб кор кард. Ҳоло дар ҳолати такрор низ мушоҳида кардан мумкин аст. Ҳамин ҳолат Ҷамолиддин бояд худ ҳаракат мекард, аммо мутаассифона натавонист. Баръакси ҳол Муҳриддин дар ин ҷо ҳунараш хубтар буд ва тариқи пой Ҷамолиддинро ба самти дигар ҳаво дод ва имтиёзи аз ҳама баландии понро соҳиб шуд. Нишони биринҷии аввал ба паҳлавони ӯзбекистонӣ Муҳриддин Тиллавов. Акнун шояд маросими супурдани тӯҳфаҳо шавад. Обидов бо Хоҷазода шогирдаш Тоза қаҳрамони гӯштини самбо Хоҷазода Беҳрӯз нишастааст. Садриддин Обидов яке аз мураббиёни номдор ва мураббиёни беҳтарин дар соли 2017 эътироф гардида буд. Чунин шогирдро ба тарбия кардан кори осон нест. Барои тарбия кардан мо Хоҷазодаро мехостем дар минбарҳои дигар бибинем. Президенти Федератсияи гӯштини ҷудо, ҳамчунин дигар нафарон. Дӯстони азиз, акнун вазни то 66 кило ҷуфти дуюм баромад. Дар ин ҷо паҳлавони тоҷикистонӣ ва рақиби қазоқаш набаромад. Ба ин хотир дар ин ҷо Нуроншо Бодомшоев ба гирифтани нишони дуюми биринҷӣ муваффақ гардид. Акнун қисмати финалӣ оғоз мегардад. Вазни 66 кило, дӯстони азиз, баъд аз чанд лаҳза ҷуфт мебарояд. Ҳоло ман мехостам ки ҷуфтро барои шумо муаррифӣ кунам. Ёқубҷон Боқиев, иштирокчии бозиҳои иштирокчии қаҳрамони ҷаҳони соли 2018, паҳлавони пироҳани сафед ба бар карда, паҳлавон аз Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ҳоло мухлисон интизор ҳастанд ҳамон лаҳзаҳое ки довар Фаррух Собиров бори дигар акнун ба майдон барояд ва тариқи дастон ишора намояд барои воридшавии паҳлавонон. Дӯстони азиз, 66 кило оғоз мегардад. Дӯстони азиз, ҳаводорони гӯштини ҷудо, ин паҳлавони 66 кило, бале, Ёқубҷон Боқиев аст, пироҳани сафед ба бар кардааст ва рақиб ю бошад Юсупов аст, паҳлавони Абдуҷалил Юсупов. Оҳо, оҳо, кор яку як бора барои Абдуҷалил. Паҳлавони тоҷик низ бисёр ҳам шурӯъ шавқи хуб дорад. Дар ин ҷо Ёқубҷон Боқиев, чемпиони чандкаратаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар намуди гӯштини ҷудо ва иштирокчии чемпионати ҷаҳони соли 2018 Боку. Инҷо мураббӣ барои ӯ Толибов мефаҳмонад. Барои гӯштинро гирифтан Абдуҷалил Юсупов, паҳлавони ӯзбек, ҷоизадори чемпионати Осиё дар соли 2017 аст ва барандаи медали нуқраи чемпионати Ҷумҳурии Ӯзбекистон. Ҳоло бубинед ин паҳлавонон чӣ гуна. Оҳо, дар ин ҷо Абдуҷалил Юсупов низ ҳолати хубро пайдо кардане буд, аммо рақиб самти дигарро пеша гирифт. Амоно барои Ёқубҷон Шогирд мефаҳмонад. Навбати дигар ҳаракатҳои ҷолиб Ёқубҷон доштааст рақибро, аммо Абдулалил ҳолати шидо ҳам ба назар гирифтан аз эҳтимол дур нест. Фаррух Собиров ҳоло назорат мебарад, кадом ҳолат шидо ва кадом ҳолат гӯштин гирифтан. Дар вазни то 66 кило мубориза барои ба даст овардани нишони тиллоӣ аст. Оҳо, паҳлавони узбек бисёр сари китф мехост ки Ёқубҷонро самти дигар ҳаво диҳад, аммо Ёқубҷон дар ҳимоя кардан ҳоло хуб аст. Ҳоло кор хуб аст. Ёқубҷон акун, оҳо, инҷо Абдуҷалил паҳлавони узбек ки пироҳани кабуд ба бар кардааст, дар ҳимоя кардан чусту чолокӣ хешро нишон медиҳад. Фаррух Собиров навбати дигар ишора барои камарбандро ислоҳ кардан аст. Камарбанд ислоҳ гардад. Ёқубҷон Боқиев, чемпиони чандкаратаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар намуди гӯштини ҷудо ва ҳамчунин иштирокчии чемпионати ҷаҳони соли 2018 Боку, Озарбойҷон. Оҳо, Абдулҷалил дар инҷо хуб бояд Ёқубҷон ба самти дигар ҳуҷумҳоро ба кор барад. На, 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 дар инҷо ягон баҳс бояд набошад. Ҳоло Фаррух Собиров дар инҷо ибораи ҳаҷмеро ба кор бурдааст. Навбати дигар Ёқубҷон дасту гиребони рақибро доштани аст. Абдуҷалил паҳлавони ӯзбекистонӣ дар замин кор карданро имтиёз медонист ва корро накард. Ҳоло дубора акнун вақт ба қадре гузаштааст, аммо на ба он қадре ки албатта барои онҳо рақибоно дар инҷо Абдулмаҷид Абдулҷалил паҳлавони ӯзбекистонӣ хост ки дар ҳуҷум бошад. Бубинед сари китф кардан барои оҳо, Ёқубҷон ҳимоя мекунад худро. Боқиев навбати дигар акнун рақибро мехоҳад ки аз татами берун барорад. Дар ҳолати баровардани рақиб, офарин, як шидо барои паҳлавони ӯзбекистон аз эҳтимол дур нест. Барои Абдуҷалил Юсупов аз чанголи Ёқубҷон Боқиев худро канор гирифт. Ҳоло Фаррух Собиров ишора мекарда бошад барои шидо. Сараввал ба тартиб дароварда, на, ҳоло ором аст. Мухлисон шидо садо мекунанд. Боқиев самти дигар гирифтааст. Оҳо, рақиб ана ин ипон аст, ана ин ипон аст. Дар ҳоле ки интизор шуд, пас рақиб ипонро ба кор мебарад. Паҳлавони ӯзбек бисёр моҳирона сари китф Ёқубҷон Боқиевро афтонд. Ин гӯштин аст, бояд гӯштини ҷудо боз ҳам такмил ёбад. Акнун бубинед, ҳоло ки дар ин ҷо паҳлавонони на рақами яки, агар бигӯем ки, аммо ба ҳар ҳол боз ҳам такмил ва такмил омӯзиш барои паҳлавонони мо лозим аст, чунки аз ҳамин ҷо набард оғоз мегардад. Аз ҳамин макон, аз ҳамин макон баъдан ба кишварҳои дигар меравад. Ин бохти дуюм аст дар қисмати финалӣ ки паҳлавонони мо аз дасти рақибони ӯзбекашон мағлуб мешаванд. Барандаи медали тилло Абдулҷалил Юсупов ва дар мақоми дуюм қарор гирифт паҳлавони тоҷик Ёқубҷон Боқиев. Ҳоло ҳолати такрорро бубинед. Ана бубинед иштибоҳи Боқиевро дар ин ҷо. Ёқубҷон мувозинатро гум кард ва маҷбур гардид ки ду тахтапушти худро дар замин бубинад. Рақобати паҳлавонон акнун боз ҳам идома хоҳад ёфт. Инҷо ҳам чун таваҷҷӯҳ мекунем, ки дар вазни то 73 кило аллакай варзишгарони Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Рамазоновро мо дар мусобиқаҳои зиёде, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар марҳилаи интихобии ҳамон мусобиқоти бонуфузи осиёӣ, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам як қуввозмоиро ба нокомӣ анҷом дод ва дигар бора ҳам дар чемпионати мамлакат миёни ҷавонон барандаи медали тилло, ҳамчунин миёни бузургсолон медали нуқраро ҳам ба даст овардааст варзишгари хилати сафед дошта. Ва ҳоло ҳам Рамазонов дар ин фурсат бо Раҳми Худоев, ки нерӯ месанҷад, ин паҳлавони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Алон имкониятро на вазари ба тахтапӯш, хеле ҳам бо ҷуръат ва бо суръат, ҳаракати ҷолиб, имконияти мусоид ва вазари, ва баъдан чун фурсатест, ки аллакай 10 сония вазари ипон хоҳад шуд ва ҳамин тавр ҳам шуд. Вазари ва ба тахтапӯш нигоҳ доштани ҳариф ҳам ин боз ҳам ба вазари табдил ёфт дар 10 сония, ки аллакай ду вазари ғалабаи софро барои ин паҳлавони хеле ҳам чобук, моҳир ва умедбахши кишвар Рамазонов ба вуҷуд овард ва ин комёбӣ ҳам аллакай дар ҳамин дақиқаҳои аввал барояш даст дод. Вазни 73 кило, инҷо ҳам чеҳраҳо, он нафароне ки муаррафиашон кардем дар сабқатҳои қаблӣ ҳам хеле ҳунарнамоии ҷолиб карданд, аммо дар муборизаҳо инҷо ҳам барои ҷоизаҳои арзанда талошу кӯшиши Рамазонов ҳам хеле беҳтар буд. Бибинед, дигар ҳолате ки як амал ва дар ниҳоят ҳам боз зуд ҳарифро ба тахтапӯш дошту дар як усул, як амал ду имконияти созгор барои муваффақияти паҳлавони хилъати сафед дошта. Акнун дигаронро ба шумо муаррифӣ мекунем. Акнун афродеро, ки бештар ҳам дар музаффарият инҷо ҳам Аламов ва боз Саррахонов Муҳаммадраҳим. Гӯштини Аламов ба мухлисони ҷудо хеле писанд буд. Ин паҳлавони хилъати сафед дошта, ки аз шаҳри Ваҳдат аст, қомати на чандон баланд дорад, аммо имрӯз дар мубориза ва дар талошу кӯшишҳои хеш хеле ҳам ҷасорат нишон дод. Аммо Муҳаммадраҳим Саррахонов чӣ ба ин самти росту чап назора ё нигоҳ мекунад ё чӣ дире интизор аст? Чун ин ҳолат нигаронкунанда аст, ман фикр мекунам танҳо инҷо эътибораш ба ҳамон болои гилем бошад ва ба ҳунари ҳарифу рақобати хеш, ки чӣ гуна сомон меёбад. Медали аввали биринҷиро Рамазонов соҳиб гардид ва ҳоло боз ду паҳлавони дигари Тоҷикистон барои медали дуюми биринҷӣ қувва санҷида истоданд. Аламов, паҳлавони шаҳри Ваҳдат, ки имрӯз ҳам дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон хеле хуб ҳунарнамоӣ кард, бо 4 ҳарифи худ дастболо гардид, чун як даврро ҳам бидуни мубориза сипарӣ кард, аммо инҷо Муҳаммадраҳим Саррахонов фаъолтар аст. Бидуни муболиға ҳамлаҳояш зиёданд. Ин ба он боис гардид, ки ба Аламов ҳам довар шидо диҳад ва суръати қувваозмоии худро шояд Аламов дигар кунад, ё дар мавриде ки боз ҳам аллакай хавфи дигар паҳлавони Ҷумҳурии Тоҷикистонро таҳдид мекунад варзишгари хилъати сафеддоштаро. Ва ба Муҳаммадраҳим Саррахонов агар ба ҳунараш, ба дастовардҳояш таваҷҷӯҳ кунем, хеле ҳам арзанда ҳаст. Дар мусобиқоти қаҳрамонии Осиё барандаи медали биринҷӣ маҳсуб меёбад миёни наврасон ва дар миёни ҷавонон ҳам соли сипарӣ гардида барандаи ҷоизаи ифтихорӣ дар Ҷумҳурии Қирғизистон дар шаҳри Бишкек гардида буд. Қомати баланд дорад, имкониятҳои бештарро мавсуф тавассути ҳаллуки дохила хуб истифода мекунад ва боз ҳам якчанд усулҳои ғайричашмдоштро дар фурсатҳои мувозинатро гум кардани ҳариф ҳам пайдо месозад. Ба ҳар ду шидо имтиёзе нест барои ҳар ду паҳлавон, аммо фишори зиёди Саррахонов ба он боис гардид, ки ҳарифаш ду шидо гирад. Агар ин амал ҳам боз дафъатан такрор ёбад, ҳаракатҳояш бештар бошад, албатта боз як ҳаракати дигари ой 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 вазари чӣ ҳолате ки ба амал омада. Муҳаммад Раҳим Сарахонов ин қадар ҷасур ва моҳирона фаъолии худро нишон дод, ҳатто фишор овард ки ду маротиба довар ба Аламов шидо диҳад. Ҳам иштибоҳ ҳам содир кард, аз вазари маҳрум гардид. Ой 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 ой, як лаҳзаи дигар қариб баробар боз ба вазари дуюм. Муҳаммад Раҳим Сарахонов акнун дигар илоҷи бартараф кардани ин ҳолатро надорад. Танҳо ва танҳо барояш ин ҷо бале, дуруст аст ки чунин тартиб, чунин тарзе ки вонамуд месозад, ба шидо баробар аст. Ҳушу хаёлаш танҳо бояд дар майдон бошад, чӣ ба нимаи рост ва чӣ ба ҷониби доварон зуд зуд назора мекунад ва парешонхотир ҳам ҳаст. Барояш имтиёз зарур аст, аммо чунин нашуд. Як дақиқаи дигар то ба хотимаи рақобати паҳлавонони тоҷик барои медали биринҷӣ боқӣ мондааст. Аламов талошҳояш бештар мегарданд. Аламове ки воқеан дар 2 дақиқаи аввал пассивтар буд. Ин ҳолате ки ҳам нигаронкунанда барои довар хоҳад буд, аммо мушоҳида кард ки аллакай ҳам вазари дорад ва агар бисёр боиси таассуф ҳам мешавад ки чунин ҳолат боз ба шидо табдил ёбад, Аламов аз майдон хориҷ мегардад. Аммо фурсате ки ҳарду ҳам мубориза мебаранд, ин ҳамлаҳо ҳам самарабахш нестанд ва Сарахонов он натиҷа, он мақсаду мароме ки дорад бо чунин тартиб, бо чунин ҳаракатҳояш наметавонад. Вазари ва чӣ гунае буд, аммо шубҳаангез ҳам буд. Фикр мекунам шояд инҷо ҳам боз довар такя кунад ба он самте ки худ чӣ наворҳо нишон медиҳанд дар ҳолати такрор. Бале, ин фурсат, ин лаҳзаро ҳам инкор кард ва Муҳаммад Раҳим Сарахонов набояд чунин бо имому ишораи даст нишон диҳад дар майдон ва парешонхотирӣ ва фориғболии худро гӯштин гирад. Боз ҳам як муборизаи дигар. 23 сония, 22. Вақт ҳам хеле сипарӣ мегардад. Аламов моҳирона инҷо ҳам як суръати ҳаракатро ҷазобтар кард ва ҳаллуки дохиларо бубинед, як бо истилоҳи зацебро ҳам айни муддао истифода кард, аммо ба натиҷа ноил нагардид, ба натиҷаи дилхоҳ. Рафтори Сарахонов каме нигаронкунанда аст. Инҷо боз Сарахонов чӣ ҳолате ки ба амал меояд ва Аламов ин лаҳза ҳам хеле ва хеле интизори ана ҳамин 7 сонияи ба шумор аст. Ҷавонмарде ки мубориза бурд дар рақобати дуюми медали биринҷӣ, инҷо ҳам Зариф Назиров ишора мекунад ки ба ҳолати такрорӣ таваҷҷӯҳ кунед ки чӣ гуна Аламов, бале, ҳамин лаҳзае ки Аламов ҳамин маротиба иштибоҳ содир кард ва Муҳаммад Раҳим Сарахонов баъди хатогии сеюми ҳарифаш ғолиб дониста шуд ва медали биринҷиро дар ин вазн ба даст меорад. Хеле як муборизаи ҳам ибратбахш, ҳам шадид, ҷолиб ва ҳам аз хатогиҳо орӣ набуд, аз имтиёзҳо низ ҳамчунин ки Аламов кӯшишаш самарабахш сомон ёфт ва баъдан ҳам фишор аз ҷониби Муҳаммад Раҳим Сарахонов то андозаи бештар буд ки Аламов дафъаи сеюм шидо гирифт ва ана ҳамин силсила шидоҳо Аламовро аз медали биринҷӣ вазни то 73 кило маҳрум кард. Сабқати хеле ҳассос, сабқати хеле мушкилу ҳалталабро метавонем ки боз наздик ба ҳамон лаҳзаи хеле ва хеле мусоиде ки марҳилаи ниҳоӣ, марҳилаи ҷолибу ҷозиб. Дӯстони азиз, қисмати финалӣ оғоз меёбад. Вазни то 73 кило мубориза мебарад қаҳрамони Осиё, баррандаи медали тиллои қаҳрамони Осиё ҳанамин Раҳматулло Фарҳодов ва рақиби бошад ҷоизадори чемпионати Авроосиёӣ Саидмухтор Расулов, паҳлавоне ки пироҳани кабуд ба бар кардааст. Ду паҳлавоне ки якдигарро хуб медонанд. Ҳоло акнун мубориза Барои ба даст овардани нишони тиллоӣ байни паҳлавонон оғоз кардед. Раҳматулло дар инҷо Саид Мухтор барои ҳуҷум кардан омода аст. Ава бубинед, дасти рақибро раҳо кардан барои муяссар намегардад. Ҳоло акнун Саид Мухтор, офарин, бубинед ҳолати, оҳо, иштибоҳ кард. Дастро раҳо кардан маънои имтиёзро аз даст додан аст. Фарҳодов Раҳматулло паҳлавони таҷрибадор аст. Саид Мухтор Расулов бошад дар мусобиқаҳои мухталифи байналмилалӣ аз қабили Қазоқистон, Ӯзбекистон ва дар бозиҳои Авроосиёӣ дар мақоми сеюм буд. Дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ба гирифтани нишони тилло мушарраф гардида буд. Соли гузашта дар қаҳрамони ҷаҳони гӯштини, қаҳрамони Тоҷикистони гӯштини ҷудо барандаи медали тиллои вазни 73 кило буд. Зиёда шояд аз 7 сол бошад ки Саид Мухтор бо дар ҳамин вазни 73 кило гӯштин мегирад. Аммо Раҳматулло Фарҳодов яке аз паҳлавонони муваффақ, қаҳрамони Осиё миёни навҷавонон, дастпарвари клуби варзишии Вастан аст. Пироҳани сафед ба бар кардааст. Ҳоло Саид Мухтор гиребори рақибро доштааст. Акнун бубинед, Раҳматулло самти дигарро гирифтааст, дурӣ меҷӯяд аз Саид Мухтор. Довари марказ, оҳо, оҳо, Саид Мухтор худ лаҳзаи андаке зери чанголи рақиб монданаш буд. Ҳолати доштан на, муваффақ намегардад. Ҳоло довар мате шояд гӯяд. На, на мате, дар замин кор кардан, на, дар замин кор кардан ҳоло имтиёз надорад. Бояд гӯш ба довари марказ. Довари марказ аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон аст. Аниқтараш Узакбергенов Баҳодур аз шаҳри Тошканд омаданд. Ҷумҳурии ҳамсояи Ӯзбекистон омаданд. Ҳам дастпарварони мактаби варзишии шаҳри Тошканди Ҷумҳурии Ӯзбекистон дар ин ҷо набард мебаранд, ҳам ба ҳайси довар ҳам ҳастанд. Саид Мухтор дар ҳуҷум аст. Дастро раҳо кард. Раҳматулло ҳоло дар партер корро дигар кардани аст. Мате бармехезанд. Агар фаъоли Саид Мухтор ҳамин тариқ бошад, шояд Раҳматулло шидо гирад. Толибов барои Саид Мухтор Расулов маслиҳат медиҳад. Аз ҷониби дигар бошад барои Раҳматулло мураббияш, бале, Рустам Назаров ҳоло рӯи навор нест, ба ҳамин хотир ман агар дар шакли пурра намоиш диҳанд бештар маълумот хоҳам дод. Раҳматулло миёни наврасон ҳунараш хеле ҳам баланд буд, бахусус дар чемпионати Осиё ба гирифтани нишони тилло мушарраф гардида буд. Акнун 2 соли охир миёни ҷавонон ҳунарнамоӣ мекунад. Аммо Саид Мухтор бошад миёни ҷавонон зиёда аз 3 сол аст ки ҳунарашро намоиш медиҳад. Аз рӯи сину сол Саид Мухтор Расулов нисбат ба рақиб бузургтар аст. Ҳоло шидо барои шояд барои Раҳматулло, бале, ҳардуро довар шидо медиҳад. Сараввал Раҳматулло Фарҳодов ва баъдан Саид Мухтор Расуловро. Ба тартиб даровардани камарбанд дар гӯштини ҷудо муҳим аст. Ду паҳлавоне ки ба қисмати финалӣ баромаданд. Дирӯз Раҳматулло Фарҳодов тавонист ки рақиби хеш сараввал Динабековро мағлуб намояд ва баъдан паҳлавони ӯзбек Арслон Тоҷиевро шикаст дод. Баъдан Рамазонов паҳлавоне ки Мирзо Ҷамил чанд навбат пеш мақоми сеюмро касб кард дар вазни 73 кило, аз дасти ҳанамин Раҳматулло мағлуб шудааст. Ҳоло Саид Мухтор акнун ҳолати дигар, ҳуҷумҳои тарафайн ҳастанд. Довар назорат мебарад. Ба даст овардани тилло дар вазни 73 кило то ҳанӯз муқаррар накардааст. Саид Мухтор соли гузашта дар чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон хеле хуб гӯштин гирифта буд. Ҳамчунин дар намуди гӯшт. Оҳо, акнун Раҳматулло. Раҳматулло, бале, баръакси ҳол барои Саид Мухтор Расулов ғайриқоида довар шидо медиҳад. Кор ба Голден Скор меравад. Акнун вақти тиллоӣ баҳри ба даст овардани нишони тиллоӣ аст. Ҳар он кас ки ба гӯштӣ набард доварад, чун агар тавонад дар қисмати финалӣ сари меҳтаре зери гард оварад. Барои зери гард овардани меҳтар бояд сараввал ҳунари баланд нишон дод. Нишони тиллоиро вақти тиллоӣ талабгор аст. Вақти тиллоиро паҳлавони ҳунараш тиллоӣ аст, ӯ нишон медиҳад. Саид Мухтор ҳоло боз иштибоҳӣ, ӯ амоно суръати камтар аст. Дар ин ҷо ҳуҷум аз ҷониби Саид Мухтор Расулов хуб буд, ҳатто дастро раҳо накард, аммо суръат пасттар буд. Навбати дигар кор кардан барои ин ҷуфт маслиҳат медиҳанд. Кор дар Голден Скор ҳамоно ба итмом нарасидааст. Ҳудуди як дақиқаи дигар аз Голден Скор ҳам сипарӣ мегардад. Ҳоло баръакси ҳол акнун Раҳматулло Фарҳодов. Ин ду паҳлавоне ки қувваҳо анқариб баробар ҳастанд. Агар қувваҳо баробар набошад, офарин! Ана ин партофти олӣ аст. Раҳматулло Фарҳодов рақибро ба тахтапушт афтонд ва ин қаҳрамони Осиё ба гирифтани нишони тилло мушарраф гардид. Саид Мухтор андаке иштибоҳ кард. Ҳоло биёед дар ҳолати такрор бубинем. Раҳматулло Фарҳодов ҳоло баъд аз ба таври расмӣ эълон кардани ғолиб ҳолати такрорро мо мебинем. Акнун вақти он фаро расидааст ки коргардонони мо ин ҳолати зеборо манзур гардонанд. Бубинед, бисёр ҳам ҷолиб. Раҳматулло Фарҳодов тавонист ки бисёр моҳирона ин усулро истифода барад ва рақибро ба тахтапушт афтонад. Вазн тағйир ёфт, дӯстони азиз. Вазни то 81 кило паҳлавони пироҳани сафед бабар карда ин Исроил Раҳимов аст ва рақиби ӯ бошад Зафар Олимшоев. Зафар Олимшоев ҷоизадори бозиҳои осиёии Ашқобод. Ҳоло бубинед, акнун офарин! Ин кор тамоман дигар шуд. Исроил Раҳимов рақибро болои сар гирифт. Зафар Олимовро гӯштини самбо акнун аз гӯштини ҷудо фарқият доштааст. Зафарҷон, ин майдон аст, аммо дар ин ҷо Исроил муваффақ гардид ки ӯро болои сар гирад. Аммо мо корнамое ки Зафар Олимов анҷом додааст ҳеҷ гоҳ фаромӯш намекунем. Зафар низ зафарҳояш зиёд буд, аммо ин навбат кор ба самари ӯ анҷом наёфт ва рақибро тахтапушт афтонд. Ҳолати такрорӣ бори дигар ҳам манзури шумост, дӯстони азиз, ки як чеҳраи нав, як фарде ки имрӯз ҳам дар муқобил Бо барандаи медали биринҷии мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон дар гӯштини самбо хеле ва хеле ҳам ҳунари ҷолиб нишон дод, ки воқеан табъи дили мухлисон буд ва ин ҳам як нишод ва тантанаи бузург барои паҳлавонони умедбахш буд. Сардори раёсати тарбияи ҷисмонӣ ва варзиши Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Носир Қодирович ва барандагони медалҳои биринҷӣ туҳфаро қабул карданд. Ёқубҷон Боқиёв ва медали мақоми дуюм медали нуқра шарафёб гардид. Паҳлавони маъруфи Ҷумҳурии Ӯзбекистон Абдушалил Юсупов дар вазни то 66 кило барандаи мақоми аввал медали тилло шуд. Ва диплом мукофоти пулӣ медали тилло махсус шарафёб гардид. Аз мухлисон ва иштирокчиёни мусобиқаи шашуми байналмилалӣ хоҳиш мекунем, ки ҳангоми садо додани суруди миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷойҳои худ бархезанд. Ширкати Формула 55 ки сарпарасти мусобиқот маҳсуб меёбад, ҳоло ба ҷоизадорон ҳам тӯҳфаро тақдим мекунанд. Мақоми дуюм ба Саид Мухтор Расулов насиб гардид. Саид Мухтор ҳам ба медали нуқра мукофоти пулии диплом қадрдонӣ мегардад. Раҳматулло Фарходов, дастпарвари бошгоҳи варзишии Васан, дар ин мусобиқоти бошгоҳ дар вазни 73 кило барандаи медали тилло гардид. Барои пирӯзии аввалини паҳлавони маҳбуби Тоҷикистон дар шашумин мусобиқаи байналмилалии Ҷоми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҷудо суруди миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Дӯстони азиз, ҳоло дар вазни 81 кило рақобатҳо барои ба даст овардани нишони дуюми биринҷӣ оғоз мегардад. Паҳлавонони 81 кило омода ҳастанд ва мубориза баъд аз чанд лаҳза оғоз мегардад. Соҳроб Раҳимов, довари дараҷаи ҷумҳуриявӣ, ҳоло варзишгаронро ба назди хеш даъват мекунад. Паҳлавон бо пироҳани сафед ин Ҳақназар Назаров аст ва рақиби ӯ бошад Акмал Муродов, иштирокчии чемпионати ҷаҳони соли 2018. Ин ҳам шогирди Шералӣ Бозоров аст. Акмал Муродов дар қаҳрамони ҷаҳони соли 2018 бисёр ҳам ҳунари баланд нишон дод. Дар ҳол шидоро барои Ҳақназар Назаров Ин паҳлавони пироҳани сафед пӯшида таҳти роҳбарии Расулов Сунатулло машқ мекунад. Аз намояндаи шаҳру навоҳии тобеи марказ аст. Ду паҳлавони тоҷик барои ба даст овардани нишони дуюми биринҷӣ талошро оғоз карданд. Ҳоло бубинед, акнун Акмал Муродов, ҷоизадори чемпионати Осиё миёни навҷавонон ва иштирокчии чемпионати ҷаҳони соли 2018 Боку, Озарбойҷон, вазни устодро пайравӣ мекунад. Шералӣ Бозоров, ки рӯбарӯ нишастааст, дар ҳамин вазн дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ ҳунарнамоӣ мекард. Ҳоло акнун талош як вазари Ҳақназар Назаровро доданд ва рақиб бошад Акмал Муродов ҳоло шидо надорад. Инҷо Суҳроб Раҳимов варзишгарро ба назди табиб мебарад. Акмал Муродов анамин паҳлавони пироҳани кабуд бабар кардааст, ки ҳоло барои Шералиро гӯш меандозад ва ба гуфтаҳои устод сар меҷумонад. Дар вазни то 8 анамин Шералӣ Бозоров аст, ки ҳоло рӯи навор аст. Ин ҷоизадори чемпионати Осиё солҳои 2008 2007. Акмал Муродов ҳоло интизор аст рақибро. Дар қаҳрамони ҷаҳони соли 2018 Акмал Муродов бисёр ҳунари баланд нишон дода буд. Оғози рақобатҳояш хеле хуб буд, хеле хуб дурахшид, аммо баъдан ба марҳилаҳои мушкил рафтан шикаст хӯрд. Ба ҳар ҳол оғоз хуб буд. Акнун Ҳақназар Назаров бармегардад ва дубора даст ба гиребони рақиб мешавад. Акмал Муродов дастро мегирад, камарбандро ҷӯёй аст ва рақиб бошад худро дар ҳол канор мегирад. Навбати дигар барои Акмал лозим аст, ки сараввал остин ва баъдан камарбанд гирад. Аммо Ҳақназар Назаров ҳоло ӯро аллакай омӯхтааст. Шидои навбатӣ барои Ҳақназар Назаров баромадан аз татами. Ҳоло барои Акмал сабуриро медонад. Ҳолати Акмал Муродов лаҳзае буд то рақибро ба пушт нигоҳ дорад, аммо ин имконро аз даст дод. Ҳоло дубора мегиранд паҳлавонон. Акмал ҳуҷумҳои тарафайнро ба кор бурдани аст. Ҳақназар Назаров бошад дар рӯбарӯи чангол мезанад. Барои Ҳақназар Назаров низ маслиҳат медиҳад. Бубинед, дар ин ҷо андаке таваққуф. Ҳоло акнун баръакси ҳол шояд барои Акмал Муродов шидо диҳад Суҳроб Раҳимов. Акмал андаке ба хоб рафт ва баъдан дубора акнун кӯшиш дорад. Оғози кори Акмал хуб буд. Оҳо, ана акнун Ҳақназар Назаров. Ин навбат агар рафту ҳолат такрор шавад, пас Суҳроб Раҳимов маҷбур аст, ки шидои сеюмро барои Ҳақназар Назаров нишон диҳад. Акмал ҳамонро хуб доштааст. Мате ва шояд корранги дигар гирад. Суҳроб Раҳимов ҳоло ҳалномаи хешро набаровардааст ва дар ҳолати ба тартиб даровардани камарбанд шояд шидоро барои паҳлавони пироҳани сафед пӯшида нишон диҳад ва ҳамин тариқ Ғансоки Маки. Акнун дӯстони азиз, қисмати финалии вазни 81 кило. Ду паҳлавони шинохта, яке ҷумҳурии Тоҷикистонро муаррифӣ мекунад ва дигаре бошад паҳлавони ҷумҳурии Ӯзбекистон аст. Дӯстони азиз, анамин чемпиони Осиё, ду карата чемпиони Осиё миёни навҷавонон, иштирокчии чемпионати ҷаҳон, ду карата чемпиони Ҷумҳурии Тоҷикистон ва баррандаи мусобиқаҳои дигари байналмилалӣ Ҷаҳонгир Маҷидов ва рақиби бошад Суҳроб Турсунов, иштирокчӣ ҷоизадори бозиҳои осиёӣ 2014, иштирокчи ҳамчунин ҷоизадори бозиҳои олимпӣ наврасон, паҳлавони ӯзбек аст. Дар мақоми сеюм буд соли 2014. Ҳоло акнун Ҷаҳонгир Маҷидов пироҳани кабуд ба бар кардааст, ду карата қаҳрамони Осиё ва рақиби ӯ бошад Суҳроб, ҷоизадори бозиҳои олимпии наврасон дар соли 2014 бо яктаги сафед ҳунарнамоӣ мекунад. Ҳамчунин барандаи медалҳои тиллои гран-при аст, рақами яки Ӯзбекистон. Чун довар барои мо инҷо як довари ӯзбекистонӣ ки буд лаҳзаи пеш барои мо маълумот дод. Ҳоло Ҷаҳонгир Маҷидов рақибро на, Зариф Назриев довари дараҷаи байналмилалӣ ҳоло ҳалномаи хешро мебарорад барои баромадан аз татами. Барои Суҳроб Турсунов шидо огоҳӣ медиҳад. Ҷаҳонгир Маҷидов намебарояд аз татами, ҳарчанд рақибро маҷбур. Оҳо, як ҳолати фазоӣ бисёр хуб буд. Бо вуҷуди ин Маҷидов аз марказ намебарояд. Иззат Худоев мураббии Маҷидов, Ҷаҳонгир Маҷидов нишастааст. Ҳоло оромиро барои ӯ маслиҳат медиҳанд. Суҳроб низ бисёр хуб кӯшиш мекунад. Суҳроб акнун Ҷаҳонгирро бароварданӣ аст аз маркази татами ва шидоро бояд довар ба хотире ки ба ӯ нишон диҳад. Ҳоло Ҷаҳонгир намебарояд, баръакси ҳол фосиларо наздиктар мекунад. Ҳолати дигар таваққуфи андакӣ мешавад барои камарбанд пайдо кардани Ҷаҳонгир аст ва Ҷаҳонгир низ як ҳолати мушкил дорад. Суҳроб дар замин кор кардани аст, аммо на. Зариф Назриев мате мегӯяд, вақт кофӣ аст. Шитоб кардан ҳам барои Ҷаҳонгир он қадар лозим нест, аммо ором будан низ ба кор намеравад. Инҷо бояд тактика, равиш ва як методи худро ба кор барад Ҷаҳонгир Маҷидов. Аввалин доштанро барои Ҷаҳонгир мухлисон маслиҳат медиҳанд. Қаду қомати Ҷаҳонгир нисбат ба Суҳроб Турсунов паҳлавони ӯзбекӣ баландтар аст. Оҳо, ипон, ана ин иштибоҳ! Офарин! Иштибоҳи ҷузтарин Ҷаҳонгирро дар медали тилло расонид. Офарин! Ана акнун бубинед таҷриба чӣ гуна ғанӣ аст. Вақте ки Ҷаҳонгир аз иштибоҳи рақиб истифода бурд ва беҳтарин Иззат Худоев мураббӣ даст боло мекунад. Месазад ки ба хотири шогирд ифтихор кард. Ана ин аст ҳунар, ана ин аст маҳорати баланд. Бояд дигар варзишгарони мо низ омӯзанд, бахусус вазни 60-66 кило. Ҷаҳонгир акнун исбот кард ки рақами як аст, ҳатто ҷоизадори бозиҳои олимпии наврасонро шикаст дод. Ҷоизадор бубинед иштибоҳи паҳлавони ӯзбек Суҳроб афтид ва ҳатто метавонист ки дар ҳолати вазари ҳолати доштанро низ ба кор барад Ҷаҳонгир. Бубинед чун паланге ки сайдро аз замин мегирад. Офарин, кори хубе анҷом дод. Ана ин аст фақат чусту чолокӣ, фақат суръати баланд, маҳорати олӣ метавонад ки касро ба нишони тилло муваффақ гардонад. Ҷаҳонгир Маҷидов ду карата қаҳрамони Осиё миёни навҷавонон, ин навбат дар ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба гирифтани нишони тилло дар вазни то 81 кило мушарраф гардид. Муборак шавад. Беҳтарин, ҷолибтарин ва ҳассостарин лаҳза дар Марҳилаи ниҳоии мусобиқоти бошукӯҳи байналмилалӣ. Рақобате ки оғоз мегардад инҷо ҳам воқеан барои ҳар ду паҳлавони Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳам Сардоров ва ҳам Эмомалӣ Камолов, хеле ҳам ҷолиб ва хеле ҳам барои медали биринҷӣ вазни то 90 кило ҳар ду ҳам имкон доранд ва Эмомалӣ ин маротиб ҳам қариб боз ҳам ба хаттогӣ роҳ диҳад. Имрӯз ҳам дар рақобати паҳлавони хеле маъруф ва умедбахши Ҷумҳурии Тоҷикистон мардум ҳам мухлисони сершумор ҳам ҳаловат бурданд, ки воқеан ҳам як ҳолати ғайриоддӣ ва хеле ҷолибе ки созгор ба ҳамон имтиёзи арзанда буд. Дар вазни то 90 кило боз ҳам рақобат инҷо идома хоҳад ёфт ва зӯрозмоиҳое ки мо мушоҳида мекунем, албатта боз ҳам паҳлавонони арзанда ва сазоворро боз ба марҳилаи баъдӣ мебарад ва рақобати медали аввалини биринҷӣ. Эмом инҷо як ҳаракатро албатта чун ғайри қоида сомон дод, ки ба огоҳӣ табдил ёфт. Сардоров паҳлавоне ки имрӯз бо хилъати кабуд дар майдон аст ва рақобати ҷолиби ин паҳлавон ҳам аллакай дар ин фурсат боз то андозае ба назар расид, аммо имтиёзро ҳар ду ҳам то кунун ба даст наоварданд. Се ғалабаи Камолов дар даврҳои қаблӣ ва ҳамчунин бо ҳамин натиҷа ҳам се имтиёзи ба даст овардаро дар се даври дигар ҳам Сардоров хеле айни муддао соҳиб шуд, ки ба ин марҳила барои медали биринҷӣ ҳаққи иштирок карданро пайдо намуд. Ва мушоҳида мекунем, ки ҳар ду паҳлавони тоҷик ҳоло ҳам он маҳорат, он ҳунаре ки барои мухлисон зарур аст, кам манзур мекунанд. Ва акнун боз ҳам Эмом ин маротиба қариб буд, ки аз ҳолате ки раҳо ёбад, аммо боз ҳам дар чанголи ҳариф дармонд ва ҳолати ба тахтапӯш нигоҳ доштани ҳариф. Сонияҳо инҷо 9, 10 аллакай ба зари ва баъдан ин тартибе ки хеле ҳам ҷолиба боз ҳам бори дигар тавонад, ки на ин маротиба ҳам то ба ипон 4 сонияи дигар боқӣ монд, ки аллакай Эмом Раҳматов аз ин ҳолат раҳо ёфт ва акнун бо як вазари инҷо Сардоров айни замон пешсаф аст, паҳлавони дигари Ҷумҳурии Тоҷикистон ки хилъати кабуд дорад. Инҷо ҳам боз як тартиби дуруст, як тарзе ки доштани ҳариф дар мадди аввал аст ва довар ҳам аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон инро собит месозад, ки ҳангоми ҳаракат ва ҳангоми доштани сари ёсин ва гиребон, камарбанд ва дар маҷмӯъ ҳаракатҳои паҳлавонон инҷо ҳам дар мадди аввал ҳамон тартиби дуруст аст. Ва инҷо ба Сардоров ҳам паҳлавони хилъати кабуд дошта шидо доданд. Нодуруст доштани ҳариф ва ҳамон амале ки чун баён кардем ва зуд довар инро ҳам тасдиқ кард. Эмом рақобатро бохта истодааст. Инҷо боз бори дигар ҳам агар тавонад дар ҳамин лаҳзае ки хеле ҳам такиякунанда ба ҳамон имтиёзи аввалин вазари, аммо каме дигар инҷо як каме суръати тезтари паҳлавони хилъати кабуд дошта Сардоров лозим буд, ки ҳоло ҳам ба амал наомад барои имтиёзи аввалин. Аммо бисёр чусту чолок ва маҳорату матонатро ҳар ду ҳам дар қиёс ба дақиқаи аввал хеле зиёд нишон медиҳанд. Ипон ин лаҳза ҳам дар дақиқаи сеюми рақобат Сардоров тавонист, ки ҳарифро шикаст диҳад ва дар вазни то 90 кило барандаи медали биринҷӣ гардад. Ва воқеан ҳам имрӯз мушоҳида мекунем, ки як чеҳраҳое ки кашф шуданд дар гӯштини ҷудо дар мусобиқаи шашуми байналмилалӣ шоистаи таҳсин аст ва маҳз ҳамин мусобиқот барои масъулияти бештар ва барои боз ҳам ба вуҷуд овардани шароит имкониятҳои мусоиди паҳлавонон як заминаи хубро ҳам фароҳам овард. Таваҷҷӯҳ мекунем ҳоло ба маърифии паҳлавони ғолиб ва барандаи медали аввалини биринҷӣ вазни то 90 кило. Ба медали биринҷӣ бепоён мукофоти пулии Кумитаи тадорукот ройгон қадр мегарданд. Чаҳор нафар паҳлавони абармарди майдон дар вазни 81 кило ҳама аз Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ба ифтихорашон мухлисон ҳама қабул мекунанд. Барои мақоми дуюм медали нуқра Ҷумҳурии Ӯзбекистон. Паҳлавони умедбахш ва маҳбуби Ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷаҳонгир Мамедов. Ҷаҳонгир ба дарёфти ду ҷоизаи аввали тилло дар мусобиқоти қаҳрамонии Осиё даст ёфтааст ва дар радабандии паҳлавонони маҳбуби наврасон мақоми ифтихориро касб кардааст. Ҳоло ба ифтихори ин ҷавони бароманди кишвар суруди миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон садо медиҳад. Приготовиться весовой категории до 90 килограммов на части Алмазов Сарджанов, Таджикистан, Мери Достан, Узбекистан. Баъд аз пирӯзии ду карата қаҳрамони Осиёи Ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷаҳонгир Маҷидов, акнун, дӯстони азиз, вазн иваз мегардад. Вазн ба кадом хотир иваз мегардад? Чунки ин ҷо ду паҳлавони дигар мебароянд. Яке паҳлавон пироҳани сафед ба бар кардааст, дастпарвари мактаби варзишӣ, риштаи самбо, камарбандӣ, паҳлавон аз вилояти Суғд Олим Авазов аст, ҳоло дар экран аст. Рақиби ӯ бошад, дӯстони азиз, Бежан Боқиев, ҳамин паҳлавоне ки пироҳани кабуд ба бар кардааст, паҳлавон аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ва ҷоизадори мусобиқаҳои гӯштини самбо. Дӯстони азиз, боз акнун ман аз мактаби риштаи камарбандӣ мегӯям. Умуман дар ноҳияи Ҷаббор Расулов риштаи камарбандӣ хеле рушду равнақ кардааст. Ҳоло ба кадом хотире мегӯям ки Хуршед Шарипов дар вазни сангин низ барои ба даст овардани нишони биринҷӣ талош меварзад, барои ӯ ҳам сухан хоҳад гуфт, вазни то 100 кило. Ба хотире ки ин риштаи варзиш, яъне камарбандӣ, бояд омехта гардад ба гӯштини миллӣ ва мубориза шавад. Ҳоло паҳлавон дар ин ҷо Бежан як усули маъруфро ба кор бурдане буд, аммо рақиб Олим Авазов бошад худро ҳимоя кард. Чун дӯстони азиз, дар бораи риштаи гӯштини миллии камарбандӣ сухан кардем, бале, дар намуде ки Хуршед Шарипов унвони қаҳрамони ҷаҳони риштаи камарбандиро ба даст овардааст, вазни дигар гӯштин мегирад. Ин намуди варзиш ба қабили дар гӯштини ҷудо русҳо медвежный приём мегӯянд, яъне усули хирсӣ ба кор бурдан аст, ки яъне камарбанди рақибро доштану яъне рақибро болои сар бардоштан, аз миён бардоштан. Ҳамин усул маъруф аст, машҳур аст, бахусус дар вилояти Сухт, ноҳияи Ҷаббор Расулов, ки дастпарварони ин ноҳия навакак як мусобиқоти хеле ҳам хубро дар ин водӣ баргузор карда буданд ва ҳатто паҳлавонони номдор дар мусобиқаи кушода ҳунарнамоӣ карданд, ки рӯзҳои наздик аз шабакаи варзиш низ пахш мегардад. Дӯстони азиз, ҳоло ҷуфт акнун Бежан мехоҳад ки Олимро афтонад, аммо Олим дарҳол рақибро пайхас кардааст ва баръакси усулҳои ӯ амал мекунад. Бежан Боқиев дар гӯштини самбо хуб дарс омӯхтааст. Ин паҳлавон дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар мактаби гӯштини, умуман дар мактаби гӯштин тамрин гирифтааст ва ду минтақае ки дар ин ҷо гӯштин низ рушд мекунад, ҳам вилояти Сухт ва ҳам вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон. Яъне онҳо дар ҷоми президент барои ба даст овардани нишони дуюми биринҷӣ. Ҳоло бубинед, акнун Олим, оҳо, Бежан ба самти дигар мегузарад. Лаҳзае таваққуф мегардад. Олим самти рақиб ҳуҷум мекунад. Бежан намехоҳад ки аз маркази татами дур гардад. Берун шудан аз татами аз ҳамин миқёси зардӣ маънои шидоро дорад. Инро хуб медонад ҳам Олим, ҳам Бежан. Ҳоло Соҳроб Раҳимов маҷбур аст ки шидои навбатиро барои яке аз ин паҳлавонон нишон диҳад ё барои ҳар ду шояд. Камфаъолӣ ин маънои шидоро дорад. Бежан ҳуҷум мекунад, рақиб самти дигарро мегирад. Оҳо, Олим хост ки дар замин тариқи пой рақибро самти дигар партояд, аммо вазни 90 кило ё аниқтараш то 90 кило ду паҳлавони номдори дигарро низ мебарорад. Ҳоло навбати дигар таваққуф аст ва оромӣ аст. Аммо таваққуфи зиёд нест барои Соҳроб Раҳимов он қадар мақбул нест. Умуман барои довари марказ таваққуфи варзишкарон камфаъолӣ он қадар хуш намеояд. Бояд ҳаракат бошад, барои мухлисон ҳам хуш намеояд. Ба ҳар ҳол ҳоло Соҳроб маҷбур мегардад ки ба назди сардовар биёяд. Сардовар бошад ҳалномаи аниқи хешро мебарорад. Ин лаҳзаи мураббии Бежанро мо дидем. Бежан Боқиев мураббиаш рӯи навор буд. Ин паҳлавон Олим аст. Олим Авазов, паҳлавони вилояти Сухт. Ҳаҷме ҳанӯз Соҳроб Раҳимов ҳаҷме мегӯяд ва каме дар кам гӯштин мегиранд онҳо. Вақт каме дигар боқӣ мондааст, вақти асосӣ. Агар рафту вақт муқаррар накунад, пас Голунско. Оҳо, офарин! Олим ба қавли дигар корро ҷоно кард. Акнун бубинед, чун тафсир ва тарғиби гӯштини камарбандиро кардем, Олим Авазов рақибро моҳирона тахтапушт афтонд. Анамин гӯштини камарбандӣ самарааш ҳамин аст. Дар гӯштини ҷудо ҳам аст. Мактаби хуби варзишии гӯштини камарбандӣ аз ҷониби паҳлавонони ҳам Ҷаббор Расулов, бахусус Гуловҳо дар он ҷо ҳунари баланд нишон медиҳанд. Диловар Гулов, Шоҳин Гулов паҳлавононе ҳастанд, ки дар ҳамон ҷо ҳунарашон баланд аст ва барои шогирдон ҳунари баландро омӯхтанд. Офарин! Олим Авазов ба афтодани рақиб муваффақ гардид ва ипон аст. Дӯстони азиз, акнун чеҳрае ки пироҳани сафед ҳоло рӯи навор шояд шавад. Ин паҳлавони ҷумҳурии Ӯзбекистон аст, пироҳани кабуд ба бар кардааст. Бародарон Достонов. Анакун ин яке аз ҷоизадоронои мусобиқаҳои байналмилалии гӯштини самбо, баррандаи медали тиллои мусобиқаи фестивал, аниқтараш фестивали гӯштини ҷудо Россия, дастпарвари гӯштини тоҷик Саидҷамол Алимардонов, яке аз паҳлавононе ки бисёр бисёр росто гӯштин мегирад. Ҳоло ман аз бурду бохти ӯ он қадар намегӯям, рақиби ӯ аст. Достон, оҳо, ҳолати ла додани даст барои Саидҷамолро маҷбур мекунад барои ла додани даст. Ана ин ҳолат низ дар гӯштини самбо бояд Саидҷамол худро хуб дифоъ мекард. Рақиби ӯ Достон Мелеев, барандаи медали тиллои бозиҳои осиёӣ аст. Ана ин ҳолат иштибоҳи худи Саидҷалол буд. Ҳоло биё бибинем, дар ҳолати такрор паҳлавони ӯзбек хеле хеле моҳирона дасти рақибро гирифт. Оҳо, акнун мо аз гӯштини самбо гуфтем. Саидҷамол Алимардонов барои чӣ гӯштини самборо бубинед, росто дастро дод, озодона озодона дастро дод ва даст додан ин пирӯзиро додан аст. Вазн иваз мегардад баъд аз бохти Саидҷамол Алимардонов. Саидҷамол бояд корро дигар мекард тамоман. Дӯстони азиз, паҳлавонони ӯзбек дар қисматҳои финалӣ хеле хуб медурахшанд, аммо барои паҳлавонони мо лозим аст, ки чун онҳо муборизаи хуб баранд. Ман мегӯям, ки дар Ӯзбекистон гӯштини ҷудо хеле рушд кардааст. Хуб, дӯстони азиз, акнун вазн тағйир ёфтааст. Вазни то 100 кило аст. Паҳлавони пироҳани сафед пӯшидааст Шайхов Фарёд. Ин паҳлавоне ки дар мусобиқаҳои мухталифи гӯштини самбо, гӯштини миллӣ гӯштингирӣ ҳунарнамоӣ кардааст. Ва рақибе бошад фарзанди Хайрулло Насриев, баррандаи медали тилло, яъне қаҳрамони ҷаҳони самбо миёни кормандони пулис ин аст. Анамин паҳлавони пироҳани кабуд пӯшидааст Шарифҷон Назриев, аз сулолаи Назриевҳо аст. Ҳоло акнун мебинем ин ду паҳлавон чӣ ҳунарнамоӣ мекунанд, ё Фарёд Шайхову ё Шарифҷон Назриев. Ҳоло баробарии ҳисобҳо аст. Ҳанӯз ба пуррагӣ мо инҷо имтиёзро надидаем. Аммо навбати дигар ҳуҷумҳои тарафайн бояд ба кор равад. Ҳуҷумҳои тарафайн нест, ҳоло таваққуф аст. Ҳам Шарифҷон ва ҳам Шайхов. Шарифҷон Азриев паҳлавони ҷавон аст дар гӯштини ҷудо. Оҳо! Фарёд Шайхов оро мехост ки болои ба афтодан барад, маҷбур кунад, аммо ҳоло довари марказ барои Шарифҷон Назриев шидо медиҳад. Шидои дуюмро барои Шарифҷон Назриев барои ғайри қоида доштанд. Оҳо, вазари барои Шайхов шояд. Акнун Шайхов бо як вазари ба пеш меравад. Ду шидо ва беимтиёзӣ Шарифҷон Назриевро андаке хаста кардааст, ба хотире ки ҳоло ҷавон аст, шояд дар гӯштини ҷудо он қадар хуб наҷӯшидааст ва мешавад бештар. Аммо Шайхов мактаби хуби гӯштинро гузаштааст. Аммо бо вуҷуди ин ҳоло вақт ба анҷом нарасидааст. Ва ҳам Шарифҷон ва ҳам рақиби ӯ Фарёд Шайхов имконият доранд барои афтодани якдигар. Навбати дигар акнун Шайхов ҳоло бубинед дастро гирифтааст. Ҳоло довар акнун мате гуфт. Баъди гуфтани мате довар хулосаи аниқи хешро мебарорад. Дар ҳолати як шидои дигар додан ва ҳамин тариқ Фарёд Шайхов ба гирифтани нишони биринҷӣ муваффақ мегардад. Ҳоло ҳолати такрор ҳам мебинем. Вазни то 90 килоро бори дигар ман аз қисмати финалӣ гуфтанӣ ҳастам ки Сайидҷамол Алимардонов гӯштингири хуб буд, аммо афсӯс вақт кӯтоҳӣ кард, чун дастро рақибро гирифт. Ва агарна мо гӯштини хубро медидем. Ин гӯштин аст, варзиш аст, аммо барои Сайидҷамол ҳамоно мактаб таҷриба аст, бояд омӯзад. Вазни 100 кило, дӯстони азиз, Сайдҷалол Саидов, паҳлавоне ки рақибаш нест дар ин вазн. Сайдҷалол Саидов, барандаи медали биринҷии чемпионати кушодаи осиёӣ, дар ин ҷо ба гирифтани нишони тиллоӣ вазни то 100 кило муваффақ гардид. Акнун вазни ҷамъи 100 кило баъд аз чанд лаҳза оғоз меёбад. Дӯстони азиз, акнун ҷуфте ки барои ба даст овардани нишони биринҷӣ вазни ҷамъи 100 кило мубориза мебаранд, яке Самӣ аст ва дигаре Ҷумъахон Азриев аст. Паҳлавонони сангинвазн акнун муборизаро барои ба даст овардани нишони биринҷӣ оғоз карданд. Афғонов Саме ва Назриев Ҷумъахон шидои аввалро барои Саме нишон доданд. Ҳоло Ҷумъахон Назриев имконият дорад. Ин паҳлавонон дар гӯштини миллӣ гӯштингирӣ борҳо ҳунарнамоӣ карданд ва ҳоло ҳунарашонро дар намуди гӯштини ҷудо риштаи олимпӣ нишон медиҳанд. Инҷо Назриев Ҷумъахон фаъол аст. Афғонов Саме бояд фаъолтар гардад, вагарна дар ин ҳолат агар истодан он қадар имтиёз намедиҳад. Ҳунари ҳар ду паҳлавон шоистаи таҳсин аст, ҳам Саме ва ҳам Ҷумъахон Назриев. Ҳоло Ҷумъахон хост ки рақибро самти дигар ҳаво диҳад, аммо Саме кор дар партер имтиёз намеорад барои Ҷумъахон Назриев. Ҷумъахон Назриев аз сулолаи паҳлавони Назриевҳо аст. Дар шаҳри Кӯлоб тамрин мекунад ин паҳлавони пироҳани кабуд пӯшида. Ава Саме бошад бо бародарон Маҷидовҳо дар як толор машқ мекунад. Саме Афғонов ҳоло Саме имконият дорад барои рақибро баровардан аз татами, пайваста ҳуҷум мекунад. Ҷумъахон барои истифода бурдани усул, аммо усуле ки натиҷа намедиҳад. Навбати дигар Саме дубора мехоҳад ки усулеро истифода барад. На, ҳоло Назриев паҳлӯи дигар меафтад, аммо Иззат Худоев назорат дорад барои Саме, барои шогирдаш Саме Афғоновро. Ҳуҷуми навбатӣ аз ҷониби Саме. Назриев аз татами мебарояд. Дар гӯштини ҷудо ҳамчунин ана ин шидо барои Ҷумъахон Назриев аст. Дар ҳолати як шидои дигар нишон додан, пас Назриев Ҷумъахон албатта майдонро тарк мекунад. Ҳоло Саме фаъол аст. Ҳуҷумҳои тарафайнро ба кор бурданӣ аст, аммо аз ҷониби Назриев Ҷумъахон ҳар як усул истифода мешавад, натиҷа намедиҳад. Вақти асосӣ камтар аз як дақиқаи дигар боқӣ мондааст. На, оҳо, бубинед ҳоло чӣ ҳолат меафтад. Шояд Ҷумъахон Назриев барои анҷом додани усул қувва намерасад. Таваккалро мехоҳад ба кор барад Ҷумъахон. Фақат таваккалро ба кор бурдан ба нафъи ӯ хоҳад буд. Дигар вагарна бо чунин ҳаракатҳо кам имтиёз дорад. Навбати дигарро баръакси ҳол, ҳарчанд Ҷумъахон усулро ба кор бурд, аммо наздики он буд ки худ мубталои усулаш гардад. Дуру дароз онҳо гӯштин мегиранд. Оҳо, ҳуҷумҳои пай дар пай аз ҷониби Саме аст. Саме Афғонов хеле фаъол аст. Вақти асосӣ ба анҷом мерасад, golden score шояд фаро расад. Кор дар golden score акнун шояд рангин шавад. Амоно Назриев аз татами берун мегардад. Саме бошад самти дигарро истифода мебарад. Қувваи Назриев Ҷумъахон ба Саме намерасад. Ҳаҷми дубораю себора барои ин ҷуфт довар мешунавонад. На, бисёр хастагӣ аз ҷониби Ҷумъахон аст. Довари марказ ҳар лаҳза ӯро даъват мекунад ба майдон. Анаи хастагӣ эҳсос мегардад. Ҷумъахон дигар барои хестан ҳатто қувва намекунад. Ҳоло Саме ба нишони биринҷӣ хеле наздик аст. Довари марказ ба ӯ ишора дорад то камарбандро ислоҳ намояд ва ҳалномаи ниҳоии хешро барорад. Дар ҳолати шидо додан ба Ҷумъахон Назриев, пас ӯ тарки майдон мекунад ва рақиби ӯ бошад ҷоизадори ҷоми президент дар вазни ҷамъи 100 кило мегардад. Саме анамин аст Афғонов, паҳлавоне ки таҳти роҳбарии Иззат Худоев тамрин мекунад. Дӯстони азиз, ду ҷуфти дигар дар ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гӯштини ҷудо мубориза мебаранд. Паҳлавони пироҳани сафед пӯшида паҳлавони Ҷумҳурии Тоҷикистон Дадахон Қурбоналиев аст. Рақиби ӯ бошад Токтогонов. Ин паҳлавони қирғиз аст, Бекболот аст, яке аз паҳлавонони сангинвазн. Фаррух Собиров, довари марказ, ҳоло ҳаҷ мегуфт. Ҳоло паҳлавони қирғиз Бекболот қадоп аст, аз рақиб Дадахон фарқият дорад. Ава ҳуҷумҳои тарафайн оғоз гардиданд. Дадахон мехоҳад ки ҳамон усули маъруфи худро агар ба кор барад, хеле имтиёзи баланд мегирад. Сари китф Аммо Бекболот, паҳлавони қирғиз, чусту чолокӣ мекунад ӯ низ. Оҳо, акнун шояд дар ин ҷо Дадахон ҳоло истифода барад усули худро. На, Бекболот ҳамоно гиребони рақибро раҳо намекунад. Остини Дадахонро хуб гирифтааст, мехоҳад ки акнун ивази усул намояд. Ҳолати доштанро иваз мекунад, аммо Дадахон низ дарҳол мавқеашро иваз мекунад. Мураббӣ Бекболот нишастааст ва садо барои шогирд мекунад. Баромадан аз татами маънои шидоро дорад. Ҳоло акнун Бекболот инҷо самти дигар Дадахон мебарояд аз татами. Баромадан аз татами маънои шидоро дорад. Як шидо дар табло барои Дадахон Қурбоналиев нишон доданд. Анамин сари китф гирифтан бисёр усули хуб аст барои Дадахон Қурбоналиев. Аммо Бекболот Токонов паҳлавони қирғиз аст. Навбати дуюм акнун Дадахонро маҷбур мекунад, ки аз татами барояд. Дар ҳолати дуюм низ Фаррух Собиров барои Дадахон шидо медиҳад. Бале, Тактагонов дар ин ҷо Бекболот ҳоло имтиёз пайдо мекунад ва рақибро ба ҳар самт мебарад. Аммо Дадахон бошад камфаъол аст. Камфаъолиу дар навбати сеюм рақобатро анҷом медиҳад ва бохт аст барои ӯ. Бояд фаъол гардад, таваккалро ба кор барад Дадахон, вагарна бо чунин рақиби пурзур мубориза бурдан низ кори мушкил аст. Ҳоло Фаррух Собиров акнун ҳарду варзишгарро барои бастани камарбанд ишора мекунад. Ва Хансоки Маки ба гирифтани нишони биринҷӣ паҳлавони қирғиз муваффақ мегардад. Дӯстони азиз, ҳаводорони гӯштини ҷудо, ду паҳлавони сангинвазни тоҷик дар қисмати финалӣ ҳастанд. Ду паҳлавоне ки якдигарро хуб медонад. Ин Темур Раҳимов аст. Ҳоло Қисмати финалӣ аст. Ду паҳлавон, ду иштирокчии қаҳрамони ҷаҳони соли 2018 ҳар ду дар вазни ҷамъи 100 кило мубориза бурда буданд. Аз Ҷумҳурии Тоҷикистонро муаррифӣ карданд. Дар Бокуи Озарбойҷон паҳлавони сафедпӯш ин Тимур Раҳимов аст ва Шакармамад Мирмамадов, ҷоизадори бозиҳои осиёии Ҷакарта, Индонезия, пироҳани кабуд ба бар кардааст. Ду паҳлавоне ки якдигарро хуб медонанд. Дар қисмати финалӣ барои ба даст овардани нишони тиллоии вазни ҷамъи 100 кило талош доранд. Ҳоло Темурро бубинед. Аз самти дигар Шакармамад Мирмамадовро доштааст ва мехоҳад ки усулро ба кор барад. Ва рақибон бошад Шакармамад Мирмамадов, ҷоизадори бозиҳои осиёӣ. Оҳо, Шакармамад баръакси ҳол ҳуҷум мекунад. Тимур Раҳимов ҳоло андаке аз бинияш хун ҷорӣ мегардад ва лаҳзаи баъд бояд бас баргардад. Шакармамад Мирмамадов паҳлавони бо мураббияш рӯй навор аст. Паҳлавоне ки дар бозиҳои осиёӣ дар вазни ҷамъи 100 кило мубориза бурда буд баҳри ба даст овардани нишони биринҷӣ. Хоб, бубинед ҳоло ҳолати такрорро. Дар ин ҷо Шакармамад Мирмамадов ҳатто ҳуҷум мекард ва Тимур Раҳимов дар ҳолати такрори номушоҳида кардан мумкин аст ки чӣ гуна худ ақибнишинӣ кард. Ва дубора инҷо устодон нишастанд дар намуди гӯштини самбо. Садриддин Обидов бо шогирд. Ҳоло Шакармамад Мирмамадов мунтазири Тимур Раҳимов аст. Мустақим Аминов, мураббии Тимур Раҳимов, ки шогирдро ба ин сатҳ тарбия кардааст. Барои ба тарбия кардани шогирд кори осон нест. Устод медонад ки чӣ гуна бо заҳматҳо дар толорҳои хурд тарбия мекунанд шогирдони бузургро. Ба хусус ҳамин Тимур Раҳимов дар як толори хурди бисёр ҳам назарногир, бале, чун дар ин ҷо кӯмак мекунад Али Шариф ба мо. Агар худам бигӯяд хубтар аст. Бале, аммо ба ин хотир дӯстони азиз, Тимурро лозим аст ки ҳунари худро нишон диҳад. Ҳамчунин Шакармамад Мирмамадов, ин ду паҳлавоне ки ҳар ду ҳам муаррифгари Тоҷикистон дар мусобиқотҳои байналмилалӣ ҳастанд. Иваз карданд. Оҳо, оҳо, акнун Шакармамад Мирмамадов низ аз шогирд, аз Тимур намегурезад, баръакси ҳол ҳуҷум мекунад. Илчанинов, Илчанинов, Владимир Илчанинов, мураббие ки тарбия кардааст Расул Боқиев, ҷоизадори бозиҳои олимпӣ Пекин ва ҳамчунин Комроншоҳи Устопирёнро барои Шакармамад Мирмамадов маслиҳат медиҳад. Ҳоло Тимур Раҳимов мехоҳад ки, бале, амоно ягона танқисие ки дорад ҷорӣ гардидани хун аз бинӣ аст. Суҳроб Раҳимов аввалин шидоро барои Тимур Раҳимов, ҷоизадори қаҳрамонии ҷаҳони наврасон медиҳад. Ҳоло навбати дигар акнун Шакармамад Мирмамадов низ дар ин ҷо мехоҳад ки хубтар дурахшад. Илчанинов барои ӯ ҳам маслиҳат медиҳад. Ҳоло Тимур Раҳимов акнун дар қисмати финалӣ медали тиллоро ба осонӣ барои Шакармамад Мирмамадов додани нест. Мубориза шадидтар мегардад. Вақт ҳамоно сипарӣ мегардад. Як шидо дар табло барои Тимур Раҳимов нишон доданд. Тимур Раҳимов навҷавон аст. Шакар ҳамон қадар. Шакармамад Мирмамадов низ он қадар сину соли бузург надорад. Инҳо ана ин аст Илчанинов Владимир. Яке аз мураббиёни хизматнишондодаи ҳам Федератсияи Россия ва ҳам Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ҳоло ду шидо доданд. Шидо барои ҳарду, аммо барои Тимур шидоҳо таҳдид доранд. Бояд Тимур акнун таваккалро ба кор бабарад. Владимир Илчанинов аз боло нишастааст ва маслиҳат медиҳад. Мустақим Аминов бошад, мустақиман барои шогирд маслиҳатҳо медиҳад. Ҳоло акнун мебинем, ки дар ин ҷо дар вазни сангин муваффақ мегарданд. Анамин аст Мустақим Аминов. Ҳоло хуб маслиҳат медиҳад. Тимур Раҳимов дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ хуб дурахшидааст. Шакармамад Мирмамадов низ дурахшаш хуб аст. Ҳоло бубинед, акнун Тимур як усули хубро ба кор бурд. Дарҳол Шакармамад Мирмамадов худро канор гирифт. Ҳоло акнун баръакси ҳол мешавад. Тимур Раҳимов дар ҳуҷум мешавад ва Шакар дурӣ меҷӯяд. Шояд Суҳроб Рауф Раҳимов барои Шакармамад Мирмамадов шидо диҳад. Бале, дуруст. Ҳоло баробарӣ аст акнун. Ду шидо дар вақти асосӣ ҳанӯз фаъол муқаррар нашудааст. Тимур Раҳимов навбати дигар Шакармамад Мирмамадовро аз татами бароварданӣ аст. Гиребон доштааст ва остини рақибро низ хуб гирифтааст. Кор ба голдунско мерасад. Навори навбатӣ аст ҷои бархестани Владимир Илчанинов, мураббие ки ҷоизадори бозиҳои олимпӣ Расул Боқиев ва ҳамчунин дар тарбия кардани Комроншоҳи Устопирён нақш дорад. Анамин муаллим офтобро бо доман пӯшонда намешавад. Мураббии хуб аст. Тимур Раҳимов, барандаи медали биринҷии қаҳрамони ҷаҳон миёни навҷавонон, ва Шакармамад Мирмамадов, ҷоизадори бозиҳои осиёии Ҷакарта 2018. Оҳо, акнун бубинед ҳолати ноқулай. На, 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 инҷо мате аст. Шакармамад Мирмамадов, ором бош. Суҳроб Раҳимов доварӣ хуб аст. Оҳо, Тимур навбат чанд навбат пушти пои рақиб мезанад, аммо Шакармамад Мирмамадов низ паҳлавони хуб аст. Ҳар ду чеҳраҳои шинохта ҳастанд, аммо Шакармамад Мирмамадов ин навбат аз шанголи паҳлавони сангинвазн Тимур Раҳимов худро дурӣ меҷӯяд. Дар ҳолати шидо нишон додан пас бале, Хансоки Маки. Ҳамин тариқ, дӯстони азиз, набард дар вазни ҷамъи 100 кило ба суди паҳлавони ҷавон Тимур Раҳимов ҷамъбаст кардид. Офарин, дӯстӣ аст, бародарӣ аст. Акнун Мустақим Аминов ҳоло шод аст, нишони тиллоро ба даст овард. Офарин, дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо низ мо гузориши навбатии хешро аз қисматҳои финалии рӯзи охирони ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба анҷом мерасонем. Инҷо паҳлавонои хуб номдор мубориза бурданд барои ба даст овардани нишонаҳо. Барнома мустақиман манзури шумо гардид. Шоду пирӯз ва сарбаланд бошед. медиҳам. Барои гирифтани пули президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пурсида эълон менамояд.